درود بینندگان عزیز، تماشا بینید ارجمند مخلصان و خیلوسمندان نوع رشته تکواندو وت یکمین مسابقه بین‌المللی اوید و تکواندو وت برای دریافت جام رئیس شهر دوشنبه در قصر تنیس و مجموعه ورزشی آبی که در این مجموعه با شکوه ورزشی گذشته ایستاده است منظور شما می‌گردانیم. با شما هستم شوری امروز عبدالربی ربیزاده. یک جو رقابت روز صفحت رو تماشا می‌کنید و در اینجا صفحت رقابت میانی بانوان یعنی دختران در وزن 44 کیلوگرم ادامه دارد. اسماعیلова گلشنوی از کشور ازبکستان سری نمایندگان و سفرова مهتوبی از جمهوری تاجیکستان شهر دوشنبه رقابت میکنند ورزشگران و در میدان مرکزی аллакай раунди аввал ба анҷом расид ва интизори раунди дуюм мешавем, чун се раунд аст. ҳар як раунд якним дақиқа барои варзишгарон пеш меёд мегардад. бори дигар пешниҳод меёбем азиз ки ин якумин мусобиқаи байналмилалии оид ба тайквандо вт аст барои дарёфти ҷоми раиси шаҳри душанбе ки дар маҷмӯаи варзиши обӣ ва қасри теннис баргузор гардида истодааст. интизор мешавем. инҷо каме фикр мекунам таваққуф шуд. варзишгаронро нигоҳ доштанд рақобатро ва мунтазири албатта ки инҷо фикр мекунам каме шояд хатогии техникӣ бошад. шояд инҷо мураббиён албатта доварон инҷо машварат карда истодаанд доир ба шояд аз нав гузарондани рақобат, чун машварат карда истодаанд аллакай каме интизор мешавем, таваққуф мекунем барои фикр мекунам аз нав ворид гардидани варзишгарон ба майдони марказӣ. такнун варзишгарон бонувон духтарон ба майдон ворид гардиданд. хубакунагони азиз, шурӯъ гардид рақобати бонувон дар вазни 44 килограмм миёни исмоилова гулшаной аз кишвари ӯзбекистон. ҳаманганин бону варзишгар бо пироҳани кабуд рақобат карда истодааст. ҷоизадори чемпионати ҷаҳон аст ва ҷоизадори чемпионати осиё оид ба тайквандо вт осиё дараҷаи байналмилалӣ аст. ин бону гулшаной исмоилова аз кишвари ӯзбекистон ва ҳамчунин сафарова махтобӣ аз ҷумҳурии тоҷикистон бо пироҳани сух аз шаҳри душанбе аст. инҷо нерио чаги аст бо пӯи рост аз самти боло зарба зад. хуб нерио чаги бисёр қавӣ ба ҳадаф расид аз ҷониби исмоилова гулшаной аз кишвари ӯзбекистон. боз бо дасти чап инҷо бинед ҷируги зарба бо даст аст, новобаста бо дасти чап ё бо дасти рост. оҳо инҷо ҷируги ва нерио чаги ҳамзамон нерио чаги бо пӯи рост аз болои сар. аполиги албатта аполиги низ дар баробари нерио чаги, яъне нерио чаги зарба аз болои сар аст. аполиги бошад яъне ҳаракати пой бояд суръати баланд ба самти пеш, яъне равона карда мешавад, аз ҷониби варзишгарон зада мешавад. аз ин хотир раунди аввал фикр мекунам ба анҷом расид. албатта
ва мутаассифона инҷо албатта инҷо пурра ғолибият ба дар раунди аввал насиби варзишгари пироҳани кабуд аст кишвари Ӯзбекистон гардид бо зарбаҳои бисёр қавӣ Нерю Чаги, Аполиги, Ҷируги, Чаги, Доличиги бисёр зарбаҳои қавӣ ки номбар кардем аз паҳлӯ, аз болои сар. Улгул Мумтон ин зарба аст, яъне бо пои чап ва рост ба канори рӯй аст аз ҷониби варзишгарон ва интизори акнун сабқати навбатӣ мегардем. акнун мегӯем азиз интизор мешавем боз рақобати навбатӣ дар вазни 49 килограмм. боз бонувон, ин рақобати бонувон аст, яъне духтарон. Каримова Ойшамо аз шаҳри Кӯлоб, яъне аз ҷумҳурии Тоҷикистон, Абдулова Марьямбону низ аз шаҳри Кӯлоб аз ҷумҳурии Тоҷикистон. Ҳарду бону хонум рақобат хоҳанд кард. Дар вазни боз такрорам мешавад 49 килограмм. хоб рақобати қаблӣ пешина дар вазни 44 килограмм буд миёни варзишгарон Исмоил ва Гулшаной аз кишвари Ӯзбекистон ва Сафарова Махтубӣ аз кишвари азизамон Тоҷикистон, шаҳри Душанбе рақобат карданд ва Исмоил ва Гулшаной аз кишвари Ӯзбекистон, аз шаҳри Намангон. ин бону, ин духтар бисёр қавӣ рақобат кард ва дар раунди аввал бо ғолибияти соф рақибро, яъне муқобили рақиб пирӯз гардид бо зарбаҳои бисёр қавиаш. чун ин бону Гулшаной аз кишвари Ӯзбекистон ҷоизадори чемпионати ҷаҳон, ҷоизадори чемпионати Осиё, қаҳрамони чамкаратаи ҷумҳурии Ӯзбекистон буд. аз ҳамин хотир дар раунди аввал тавонист рақибашро, яъне аз кишвари мо, мағлуб намояд. акнун интизор мешавем боз албатта варзишгарон бонувон дар майдон ҳастанд. вазни 49 килограмм пеш аз рақобат аллакай ҳолати санҷишро гузаронданд ва рақобат шурӯъ гардид. бинед зарбаҳо ё апчаги нагони азиз, зарба бо пои рост ва ё бо пои чап, зарбаи мустақим аст, яъне зонуро қатъ карда ба бадан зарба задан аст. яъне юбчаги бошад аз канор бо пои, яъне ҳарду хоҳ апчаги ва юбчаги зарбаи мустақим ва ё зарбаҳои канорӣ ду холӣ ҳисобида мешаванд. зарбаҳо ба боло 5-1 нагони азиз. бинед инҷо Абдулова Марьямбону аз шаҳри Кӯлоб, ҳарду варзишгар аз шаҳри Кӯлоб ҳастанд, ҳарду бону, ҳарду хонумон. Каримова Ойшамо аз шаҳри Кӯлоб ва Абдулова Марьямбону аз шаҳри ҳарду варзишгар аз ҷумҳурии Тоҷикистон. ҳисоб 5-1 нет. бо як зарбаи апчаги задааш ду хол ба даст овард ва бо як зарбаи задаи дигараш Нерю Чаги ва ё Улгул Мумтон зарба аз канори рӯй ки аллакай 3 хол ҳисобида мешавад, яъне ба даст овард. Тичаги зарба, яъне бо гардиши 380, яъне 20 градус аст ки варзишгарон датан гоҳ-гоҳ ин зарбаро иҷро мекунанд ва 5 хол ба даст меоранд. ҳисоб 6-1 бо даст як зарбаи дигар зад ва ҳисобро 6-2 гардонид. Ойшамо бо пироҳани кабуд аст ва Марьямбону бошад бо пироҳани сурх. бо пои чап инҷо юбчаги мазарат мехоҳам, чун юбчаги аз канор аст, апчаги зарбаи мустақим аст. бинед Нерю Чаги хост аз болои сар зарба бизанад, аммо ба ҳадаф нарасид. инҷо варзишгарон бо пои чап бо даст зарба бо даст, ин ҷируги ҳисобида мешавад. албатта бинед ба қафои сар зарба зад Ойшамо бо пой. ҳолати накдаун бинагони азиз дар иҷрои чаро ин духтар ин гуна ҳисоб мекунад? чаро? бо пои рост на фикр мекунам боз ҳолати накдаун аст. на ва мутаассифона раунди аввал ба анҷом расид.
раунди аввал ба анҷом расид ва боз ду раунди дигар моро дар пеш интизор аст. Агар бинед дар тейквондо вете бинагони азиз, яъне аз ҳама шояд омилҳои асосӣ ё ин ки нозукиҳои асосии ин навъи варзишро агар гуфта гузарем, тейквондо вете, дар тейквондо вете бинед масалан агар дар ҷараёни рақобат 3 раунд бошад, агар варзишгар дар раунди якум ва дуюм ғалаба намояд, дигар рақобат идома намеёбад, чун дар ҳисоби умумӣ дар 2 раунду бар 0 ӯ варзишгар ғалаба мекунад. аз ҳамин хотир раунди сеюмро гузарондан яъне зарурат надорад. агар 1-1 шавад, мусовӣ шавад, яъне боз сеюм раунд идома меёбад. аъзои такрори раунди аввал вазни 49 килограмм миёни Каримова Оишамо аз шаҳри Кӯлоб ва Абдулова Марьямбону аз шаҳри Кӯлоб. бармегардем яъне доир ба омилҳои асосӣ ва нозикҳои ин навъи варзиш тейквондо вете гуфта мегузарем, чун дар ин навъи варзиш тейквондо вете зарбаҳо бинед бо пойҳо танҳо ба сар, ба кӯлоҳ ва ба анамун муҳофизатчии бадане ки гузошта шудааст, танҳо ба ҳамин ду яъне лавозимотҳои варзишие ки дар бадан қарор доранд, муҳофизатчии бадан ва кӯлоҳи сар гузошта шуда зарба задан мумкин аст. ба пой, яъне бо пой зарба задан қатъиян маън аст. бо даст, яъне бо даст ба сар, ба рӯи зарба задан низ қатъиян маън аст. аз ҳамин хотир асбобчаи хуб ба истоҳ датчике ки дар сарпӯш ва дар муҳофизатчии бадан ҷойгир шудааст, вақте варзишгарон зарба мезананд, ана ҳамон зарбаи задаи варзишгарон зуд ба экран холро яъне пешниҳод менамояд. яъне мо нозикиҳои асосии ин навъи варзишро ба шумо гуфтем. доир ба масъалаи яъне вақте варзишгарон зарба мезананд, як зарбаи задаи варзишгарон чанд хол аст. масалан бо даст вақте зарба мезананд, ҷируги ин як хол аст. танҳо ба бадан зарба, ба муҳофизатчии бадан зарба мезананд, ҷируги як хол. вақте бо пой ба бадан, яъне апчаги зарбаи мустақим зунуро қатъ карда ба пеш зарба мезананд, ё ки юбчаги зарба аз канор 2 хол аст. ҳар ду зарба 2 холи аст. боз бо пой ба сар зарба задан, яъне ба рӯи зарба задан, ин 3 хол аст. чӣ зарбае бо пой набошад 3 хол аст, ба ғайр аз як зарба, яъне тичаги ин зарбаи бо як чархиши бисёр суръати баланд ки тоб хӯрда зарба мезананд варзишгарон, бисёр суръати баланд, ин 5 хол аст. бештари зарбаҳои задашудаи тичаги ин нокаут аст. акнун бинед инҷо раунди дуюм низ ба анҷом мерасад ва ана ҳамин духтар аз шаҳри Кӯлоб, Абдулова Марьямбону, ҳар ду варзишгар аз шаҳри Кӯлоб ҳастанд. мутаассифона бо сабаби даст кашидани ин духтар, яъне Марьямбону, дигар раунди сеюм баргузор намегардад, ҳатто давоми раунди дуюм низ. ва бо ҳамин Каримова Оишабону аз шаҳри Кӯлоб, яъне аз ҷумҳурии Тоҷикистон ғолиб мегардад. ва акнун интизор мешавем рақобати навбатиро. акун мегӯем азиз, боз вазни 49 килограмм аст. ҳар ду бонувон хонумон ҳолати санҷиширо гузаронда истоданд. бинед бо пойҳо, бо дастони бо пойҳои худ ба сарпӯш ва ба муҳофизатчии бадан зарба задан, ба он хотире ки яъне ҳамун асбобчаи варзиши асбобча ба исту датчик мегӯянд, яъне фаъол аст ё не, онҳо санҷиш гузарониданд ва рақобат шурӯъ мегардад. раунди аввал варзишгарон дар майдон Маҳмадиёр ва Гулбаҳор аз шаҳри Душанбе бо пироҳани кабуд
рақибаш Ҳайдар ва Шоира аз ноҳияи Ҳамадонӣ бо пироҳани сурх рағбат мекунанд. ҳар ду ваҷгар аз кишвари азизамон ҷумҳурии Тоҷикистон ҳастанд. Гулбаҳор Шоира бо пироҳани сурх бинед кӯшиш мекунад ки Асканор Улгул Мумтон зарба Асканори рӯй Улгул Мумтон зарба хо бо пӯи чап хо бо пӯи рост Асканори рӯй аст ё Асканори чап ё Асканори рост рӯй яъне манзури ман зарба задан аст. бештар кӯшиш мекунанд Апчаги Юбчаги ва Улгул Мумтонро зарба бизананд. одатан бинед тақрибан 90% варзишгарони теквандо бутэ бештар зарбаҳои Апчаги Юбчаги Нелючаги ва Улгул Мумтон яъне зарба аз болои сар зарба аз канори рӯй ва зарба ба бадан зарбаи мустақим ва зарба аз канор ба муҳофизатчии бадан ва ба сарпӯш. инҷо бинед акнун ҳисоб 4-3 гардид. Гулбаҳор Маҳмадиёрова тавонист бо як зарбаи қавӣ аз канор рақибро ба замин биафтонад ва ҳолати нокдаунро низ ҳисоб накард. Дувари марказӣ нокдаун манзури ман буд. бо варзишгарон акнун аз масофаи наздик аз дар маркази майдон рақобат мекунанд. инҷо бинед Апчаги бисёр қавӣ зарба зад аммо ба назар гирифтанд. 5-3 Гулбаҳор Маҳмадиёрова бо пироҳани кабуд бо пӯи чап аз канор зарба мезанад. раунди аввал ба анҷом расид ва боз моро ду раунди дигар дар пеш интизор аст. дар раунди аввал ҳисоб 5-3 ба нафи варзишгари пироҳани кабуд Анами Мухтар Маҳмадиёрова Гулбаҳор аст аз шаҳри Душанбе. دوستان عزیز در گلوی رقم 2 غالبیت نصیبی ورزشگر акнун раунди дуюм оғоз мегардад. раунди дуюм оғоз мегардад. ин вазни 49 килограмм аст ва духтарон рақобатро шурӯъ карданд. дар майдон Маҳмадиёрова Гулбаҳор аз шаҳри Душанбе, Ҳайдар ва Шоира аз ноҳияи Ҳамадонӣ ҳар ду ваҷгар аз кишвари азизамон ҷумҳурии Тоҷикистон ҳастанд. аз масофаи наздик аз ҳолати клинч яъне часпиш кӯшиш мекунанд ки бинед Нелючаги зарбаро аз паҳлӯ аз канори рӯй қатъ карда зарба бизананд бо пой. бо пӯи рост ба бадан ба муҳофизатчии бадан бештар. бинед инҷо Шоира каме хаставу бемадор менамояд, кам фаъол аст. خب اکنون میگن از اینجا Маҳмадиёрова бинед Гулбаҳор аз канор зарба мезанад бо пӯи чап ва бо пӯи рост ва
бо дасти рост Ҷируги зарбаи қавӣ зад. ва ҳолати клинч низ хост ин зарбаро боз такроран иҷро кунад, аммо на. ду зарба Апчаги, Юбчаги аз канор мехоҳад зарба бизанад. бо ҳамин тартиб зарба зада шуд, аммо ба иномат гирифта нашуд. хоб дастпӯши варзишгари пирвони сурх ба замин афтод Гулбаҳор ва бо ҳамин албатта раунди дуюм низ ба анҷом расид ва ҳисоби умумии раунд дар ду раунд 2-0 аз ҳамин хотир дар ду раунд пешсаф буд, яъне бартариро ба даст овардим варзишгар, аз ҳамин хотир раунди сеюм гузаронида намешавад. яъне Маҳмадиёров ва Гулбаҳор аз шаҳри Душанбе дар ин вазн, дар вазни 49 килограмм тавонист ба даври навбатӣ рохат бигирад, пирӯз бигардад. Аҳсан бинед буда пӯи чап аз канор. Аҳсан бинед зарба зада шуд. фазои такрори раунди якум ва дуюм буданд. хуб, акум ягони азиз бармегардем ба майдон. ҳамон вазни 49 килограмм аст. Ҳумайраи Иззатулло аз шаҳри Кӯлоб ва Мария Полторакова аз шаҳри Душанбе, ҳар ду варзишгари ҷумҳурии Тоҷикистон ҳастанд. ин хонумон, бонувон ва дастпӯшҳо ва ана ҳамин муҳофизатчии бадане ки бояд мустаҳкам бошад, онҳо дурусттар мустаҳкамтар мекунанд, чун вақте ба майдон онҳо баромаданд об озодтар буд. довари марказӣ ин ҳолатро дида варзишгаронро ба канори кунҷ гӯселонид, то онҳо дурусттар, мустаҳкамтар банданд ва ба майдон ворид карданд. аслан ба ана ҳамин лавозимотҳои варзишӣ низ бояд аҳамияти ҷиддӣ дод, чун дар рафти сабқат, дар ҷараёни рақобат монеа нашавад. дар вазни 49 килограмм боз дар майдон Ҳумайраи Иззатулло аз шаҳри Кӯлоб бо пирӯҳани кабуд. рақибаш бошад аз шаҳри Душанбе Мария Полторакова. ҳарду аз ҷумҳурии Тоҷикистон ҳастанд. бинед бо зарбаҳои пойҳо ба сарпӯш, ба муҳофизатчии бадан зарба мезананд барои санҷиши сарпӯш ва муҳофизатчии бадан ки фаъол аст ва ё не. албатта ки фаъол аст. Мария қавитар зарба зад дар ҳолати санҷишӣ. ин рақобат набуд, албатта рақобат нав шурӯъ гардид. як зарба бо пӯи чап, бо дасти рост Ҷигурӣ. бо даст зарба задан Ҷигурӣ аст, яъне талаффузаш танҳо ба муҳофизатчии бадан. инҷо Ҳумайраи Иззатулло мавқеашро зуд чӣ гуна иваз мекунад барои ҳарифро ба ҳаяҷон дар ҳолати ногувор гузоштан. иваз бинед бо пӯи чап, бо пӯи рост, яъне мавқеат, манзури ман мавқеи ин хонум аст, ин духтар аст. иваз мекунаду бо пӯи чап зарба мезанад, иваз мекунад бо пӯи рост зарба мезанад. Апчаги зарбаи мустақим, Юбчаги бинед бештар Юбчаги зарба мезанад аз канор ва аз масофаи наздик низ нигоҳ медорад рақобатро. Мария бо пирӯҳани сурх аст, ӯ низ бинед бештар Улгул Мумтон ва Нерёчаги аз болои сарҳо бештар истифода мебарад. ҳисоб 5-0 аст ба нафъи варзишгари пирӯҳани сурх Мария Полторакова аз шаҳри Душанбе, аз кишвари азизамон ҷумҳурии Тоҷикистон. инҷо як зарбаи қавӣ бинед зонуро қатъ карда Апчаги зарбаи мустақим ба бадан буд. Мария мавқеашро иваз намуд, пӯи чапаш ба самти пеш гузошта шуд аллакай, бо пӯи рост
Юбчаги аз канор зарба зад, яъне зарбаи канорӣ ва бо пои чап бинед аз ҳамон ростои худ аз мавқеи хуб тавонист хост нерио чагиро аз самти боло зарба бизанад, аммо хуб қавитар нигоҳ дошт мавқеашро. Техникааш бисёр олӣ аст, бо суръати баланд зарба мезанад. Мария Ҳумайро Иззатулло бошад, хуб аст рақобаташ, аммо бинед на каме ҳаракаташ сустар аст. Албатта дар раунди аввал бо ҳисоби 8-2 варзишгари пироҳани сурх Мария пешсаф аст. ин мураббии варзишгар Фозилов, ҳамзамон сармураббии мунтахаби, яъне сармураббии мунтахаби дастаи якачини тейквондо ветеи ҷумҳурии Тоҷикистон аст. ана ҳамон мураббие ки пештар ба мо нишон доданд, мураббии варзишгари пироҳани сурх Мария Полтаракова аз шаҳри Душанбе. раунди дуюм оғоз мегардад ва варзишгаронро ба татамин ва майдони марказӣ даъват мекунанд. бо пои чап инҷо фишор меоварад Мария, боз 3-0 гардид. дар бинед ҳар як сония, ҳар як лаҳзаи ин рақобат, яъне ин навъи варзиш теквондо вете бисёр муҳим аст, чун пойҳои варзишгарон бисёр суръати баланд дорад. аз ин лиҳоз бештар бо пой зарба мезананд ва бо як зарбаи зада бо пой бинед зуд 3 хол ба даст меоранд, зуд 2 хол ба даст меоранд. ҳамин гуна ба ҳамин тартиб бинед 3, 5, масалан 7 мешавад 10. агар зарбаи масалан тичаги улгун мумтон зарба ба рӯй ба канор ва зарбаи бо гардиши 380 яъне топхӯри чархиши бисёр душвор агар зарба бизананд, ин 5 хол аст. масалан то 20 то 30 рақобатҳои даставӣ ҳаст ки масалан дар рақобатҳои даставӣ дар тейквондо вете 5 варзишгарӣ аз ҳарду даста ворид мегарданд, яъне дар маҷмӯъ 10 варзишгар ва 5 ҷуфт. ҳар як ҷуфт ба 5 ҷуфт 5 дақиқа дода мешавад ва ҳар як ҷуфт 1 дақиқаи, яъне зуд ба майдон меборанд. холҳои онҳо масалан то 80 то 100 хол масалан мерасад, яъне ҷамъ шудан мегирад. ин навъи варзиш бисёр ҷолиб аст. яъне суръати баланд, чобукиро талаб мекунад. Мария 11-1. агар як холи дигар гирад, як холи дигар 12 бар 1 шавад, албатта пирӯз ана ҳамон варзишгар. бинед боз яке аз нозугии асосии ин варзиш дар он аст ки агар варзишгар масалан 12-0 ғалаба кунад, новаста аз оне ки ҳоло вақт идома дорад, ӯ пирӯз аст, яъне зуд ин дидорро манъ мекунанд ба он хотире ки 12-0 аст. агар 14-2 низ бошад, ҳамин тавр мешавад, зуд дидорро манъ мекунанд. аслан мегӯем ба ин боно пироҳани сурх дошта Мария Полтаракова аз шаҳри Душанбе бисёр қавӣ рақобат кард ва дар ин дидор дар ҳисоби умумии раунду 2-0 пирӯз гардид. хуб, бинагони азиз, бармегардем ба майдони марказӣ, яъне дар майдон акнун варзишгарон ворид мегарданд аз кишвари Монголия. Аман Асимгул бо пироҳани кабуд ва аз кишвари ҷумҳурии Тоҷикистон аз шаҳри Кӯлоб Каримова Оишамо бо пироҳани сурх дар майдон қарор доранд. пеш аз оғози рақобат онҳо бинед ба кӯлоҳ ба мувозачи бадан зарба мезананд ва аз ҳолати санҷишӣ мегузаронанд ва довари марказӣ
با شروع میکند که الکی ولات سنجشی به انجام رسید و رقابت باید شروع بگردد. خب راوند اولی وزن 49 کیلوگرم امان اسیمگول از کشور منگولیا با پیراهن کبود و کریم وایشامو از شهر کولوب جمهوری تاجیکستان. آسان اینجا شامو با یک ضربه قوی جیروگی به هدف رسید، ضربه زد اما یعنی بینوبت نگرفتن. ضربه زده аман асимгул аз кишвари Монголия ин боно бо пироҳани кабуд ба инобат гирифта шуд ва зарбаи задаи ойшамо низ бо дасти рост ҷируги як хол дода шуд ба ӯ. ҳисоб 2-1 гардид. ҳарду варзишгар аз маркази майдон рақобатро шурӯъ карданд. бинед фаъол ҳастанд аммо бинед техникаи яъне баланди онҳо ба назар намерасад. онҳо бинед оҳу аҳсан 3-2 бинандагони азиз ойшамо каримова аз шаҳри кулоб ҷумҳурии тоҷикистон бо бинед фирефта сохтани рақиб ҳолати нокдаун аст. албатта бо пои чап ба юбчаги асканор ва нерёчаги. маъзарат мехоҳам улгу мумтон асканор зарба зад ва 3 хол ба даст ва ҳисоб 4-2 гардид. ҳолати нокдаун буд. боз 3 холи дигар фикр мекунам ва чаро ба инобат нагирифтанд. инҷо мураббии ин варзишгар бояд корти сухро пешниҳод кунад ба ин духтар, яъне ба довари марказӣ. аммо на, чаро? бале, албатта 3 холро бояд пешкаш бигардонанд. 7-2 анамин тавр. албатта бинед довари марказӣ дер ин ҳолатро фикр карду дер ба назар гирифт ва 3 хол пешниҳод. ҳисоб 9-2. варзишгари мо аз кишвари тоҷикистон бинед ойшамо каримова аз шаҳри кулоб бисёр қавӣ рақобат мекунад. 9-2. фикр кардем ки аман асемгул аз кишвари монголия 2-0 намуд дар оғози раунди аввал ва фикр кардем ки бисёр қавӣ аст. аммо на, яъне ойшамо каримова аз шаҳри кулоби ҷумҳурии тоҷикистон қавитар аст. ҳолати клинч аст. дар ҳолати клинч ин варзишгар асканор зарба мезанад. ойшамо бо пои чап боз апчаги. на, аман асемгул инҷо хаста аст, бемадор гардидааст. хастагиаш ҳис мешавад ва довари марказӣ бояд ин ҳолатро ба назар бигирад. раунди аввал ба анҷом расид бо ҳисоби 9-2. бо ҳисоби 9-2 раунди аввал ба анҷом расид ва интизори раунди дуюм мешавем. лаҳзаи такрори раунди аввал вазни 49 килограмм миёни аман асемгул аз кишвари монголия ва каримова ойшамо аз шаҳри кулоби ҷумҳурии тоҷикистон. ойшамо бо пироҳани сурх ва асемгул бо пироҳани кабуд. хуб акун мегони азиз оғоз мегардад раунди дуюм дар ин вазн 49 килограмм. бисёр бинед дар оғози раунди дуюм низ боз аман асемгул 3 холро ба даст овард ва ойшамо тавонист 3 холи дигарро ба даст биёрад. аса инҷо нерӯчаги ва улгул мумтонро зарба ба сар ба канори рӯйро хуб қавӣ ба ҳадаф расонид. ойшамо ва 3 хол ба даст овард. боз зарба бо пой чаги бо даст. инҷо чаро як холро надоданд? инҷо ҷируги зарба бо даст бо мушт бояд ба инобат мегирифтанд. аммо на, инҷо апчаги як зарбаи дигар.
зарбаи ҳамзамон ҳарду варзишгар зарба задан бар рӯи якдигар, ба бадани якдигар. Апчаги, Юбчиги. Хуб, Мумтон, Улгул, Мумтон. Хуб, ин ҷодувари марказӣ ба шояд ин Камчон дода шуд. Камчон ин огоҳӣ аст. Не аз хат, аз анамон хати зарди тасвир шуда берун, агар варзишгар ками як пояш агар беру барояд, Камчон дода мешавад, яъне огоҳӣ. варзишгари бинед Аман, варзишгари кишвари Монголия Аман Асемгул, ин духтар варзишгари моро аз кишвари Тоҷикистон Шаморо тела дода бо як ҳолати часпиш кӯшиш карда истодааст ки аз майдон берун кунанду як хол ба даст биёрад. 5-4 аст ҳисоб. Тақрибан 25 сония дигар агар каме сабр дошта бошад, худро хуб дифоъро нигоҳ дорад, агар ои Шамо метавонад боз пирӯз бигардад дар раунди дуюм ва бо ҳамин бо ҳисоби 2-0 дар раунди умумӣ хуб ғолибиятро ба даст биёрад. зарурати идомаи раунди сеюм дигар нест. хуб, бо ҳамин албатта 2-0 варзишгар аз кишвари азизамон Каримова Шамо аз шаҳри Кӯлоби ҷумҳурии Тоҷикистон муқобили рақибаш аз кишвари Монголия Аман Асемгул пирӯз гардид. Офарин, аҳсан ба ҳамин духтар, ҳамин бону бо зарбаҳои бисёр қавӣ. Нерӯчаги, Апчаги, бештар Улгул, Мумтон зарба ба рӯи саранамин зарбаҳо бинед. наворҳои такрорӣ бинеду лаззат баред. Якҷо тамошо кунед. хуб, акун мегӯни азиз, боз дар ҳамин вазн, дар вазни 49 килограмм варзишгарон даъват карда мешаванд. Алиназар ва Нурина аз вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон бо пироҳани кабуд ва Зарди ва Дилноза аз шаҳри Бухтар. дар майдон бо пироҳани сурх аст ҳарду варзишгар. рақобатро шурӯъ мекунанд. хуб, оғоз гардид. Алиназар ва Нурина аз вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон, Инбону ва Зарди ва Дилноза аз шаҳри Бухтар варзишгарон рақобатро шурӯъ карданд дар вазни 49 килограмм. ҳисоб 0-0 дар раунди аввал. зарбаҳои қавӣ нестанд дар иҷрои варзишгарон. бо пои чап ба канор зарба зад Апчаги, аммо ба ҳадаф нарасид. бо пои рост, яъне аз мавқеи рост хост. инҷо ап олиги, яъне ба истлоҳ мах ба самти пеш аз болои сар аст. 3-0 ҳисоб. Зарди ва Дилноза аз шаҳри Бухтар пешсаф аст бо пироҳани сурх. Нурина инҷо аз вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон бо пироҳани кабуд бинед бо пои чав ва бо пои рост 2 зарба зад. аммо зарбаҳоро бинед, аслан зарбаҳо бояд қавӣ бошанд, зарбаҳо бояд дақиқ бошанд ва ба ҳадаф бирасанд ки холгузорӣ карда шаванд. то зарба дақиқ набошад, албатта як хол дигар дар иҷрои Зарди ва Дилноза аз шаҳри Бухтар.
ҳоло раунди аввал аст. 20 сония дигар тахминан боқӣ мондааст. ҳар ду варшгар аз маркази майдон ва якдигар фишор меоваранд. хоб силсила зарбаҳо дар иҷрои ҳар ду варзишгарон. оҳу нерючаги аз болои сархост зарба бизанад Дилноза, мазарат Нурина, аммо ба ҳадаф нарасид ва 3 хол бо зарбаи Улгул Мумтон ки ба канори рӯи зарба зад 3 хол ба даст овард ва бо ҳамин бо ҳисоби 5-3 варзишгари пироҳани сурх Зарди ва Дилноза аз шаҳри Бухтар дар раунди аввал яъне бартариро ба даст овард. интизори раунди дуюм мешавад. ҳол акнун интизор мешавем оғози раунди дуюмро. дувари марказӣ ҳар ду варзишгарро ба маркази майдон даъват намуд. бори дигар такрор мекунем. аз канори кунҷи Кабут Алиназар ва Нурина аз вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон ва аз кунҷи Сурх бошад Зарди ва Дилноза аз шаҳри Бухтар ба майдон баромаданд. кӯшиш мекунам ки Улгул Мумтонро зарба аз канори рӯи бо пой бештар истифода баранд, чун 3 хол аст. агар зарбаи тичагиро истифода баранд, яъне бо чархиши бисёр суръати баланд, ин 5 хол аст. манзури ман яъне зарбаи тичаги бо гардиш бо тобхӯрии 380 бо гардиши 380 масалан кам аст, тақрибан ба назар намерасад. агар мо такрор ба ёд биёварем чемпионати ҷумҳурии Тоҷикистонро оид ба ҳамин нави варзиш теквондо вете ки пештар гузашта буд, онҷо дар вохӯриҳои dastavӣ, дар рақобатҳои dastavӣ варзишгарон алахусус писарон зарбаи тичаг яъне тобхӯрда бо чархиши бо гардиши бо суръати баланд бештар истифода бурданд. ҳатто чанд ҳолати нокаутро мо дида будем. хеле ҷолиб буд. акнун рақобати бонувон аст. дар раунди дуюм 3-1 ба нафи варзишгари пироҳани Кабуд аз вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон Нурина Алиназарова. камтар албатта фоул гардид дар раунди дуюм ин духтар. бинед қадаш қоматаш баландтар аст нисбат ба Дилноза Зардиева аз шаҳри Бухтар. аз ҳамин лиҳоз кӯшиш мекунад ки аз масофаи муайян бештар зарба бизанад. албатта бояд 2 хол дигар пешкаш бигардад. Юбчаги қавӣ зарба зад бо пӯи чап ба канори бадан, ба муҳофизатчии бадан. инҷо 2 холи дигар ба Дилноза дода шуд. ба хотири бинед аз самти боло нерӯчаги зарба задан ва ҳисоб 6-4 дар раунди дуюм гардид. ҳисоб мусовӣ аст. акнун як раунди дигар мо шуморо интизор аст. раунди сеюм.
خب акум ягона зист раунди дуюм оғоз гардид. Варзишгарон оҳиста-оҳиста ба болои татамин ворид гардиданд ва акнун шурӯъ мешавад. Раунди сеюм маъзарат мехоҳам, раунди дуюм ба анҷом расид. Ҳисоб дар раунди якум ба нафи варзишгари пирҳони Исрор доштад. Дар раунди дуюм ба нафи варзишгари пирҳони Кабуд ва ҳисоб мусовӣ гардид ва раунди сеюм аст. Нерӯчагӣ ургул мум нерӯчагиро бештар истифода мебаранд ҳар ду варзишгар. Як зарбаи дигар аз самти боло. хост ба ҳадаф бирасонад. бо пои чап, бо пои рост. бо пои рост, бо пои чап боз зарба зада шуд. дар иҷрои Дилноза Зардиева аз шаҳри Бухтар. Нурина низ бинед дар канор нест. дақиқ кор аст. чун дар раунди дуюм бартариро ба даст оварда буд. ҳисоб 6-4 буд. акнун раунди сеюм аст. ҳисобро 0-0 ягон хол ба даст наовардан ин бонувон духтарон. 24 сония дигар, тахминан 20 сония дигар боқӣ мондаст. як зарба ва тамом. нафаре аз ин варзишгарон пирӯз мегардад. як зарба аз ҷониби варзишгарон, ё ин ки Абчаги, Юбчаги, зарбаи мустақим аз канор, Нерӯчаги, Улгул Мумтон, ё ин ки Ҷируги, як зарба бо даст бо мушт ба бадан, як хол ва 7 сония, 6 сония, 5, 4, 3, як зарба. на бале бинандагони азиз, албатта бинед дар охир як хол ба даст овард ин хонум. ҳисоб 2-1 гардид ва аз ҳамин лиҳоз пирӯз гардид аз Нурина Алиназарова аз вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон. ин духтар бо як чобуку чодокӣ бо қавипайкарӣ тавонист пирӯз бигардад. аҳсан мехонем ба ин духтар. ҳоло моз навори такрории раунди якум, дуюм ва сеюмро хоҳем дид. мунтазир бошед. خب نگونه عزیز برمیگردیم باز با میدان با مسابقات تکواندو بته که در قصر تنیس و مجموعه ورزشی آبی برگزار گردیده است. این یکمین مسابقه بین المللی اوید با تکواندو بته است برای دریافت جام رئیس شهر دوشنبه است. نگونه عزیز ببینید بو چقدر زحمت و تلاش ки имрӯзҳо дар ҷумҳурии Тоҷикистон, дар кишвари азизамон, дар шаҳри Душанбеи дилрабоямон ки мусобиқҳо, чемпионатҳои бошукӯҳ гузашта истодааст. назарашон назирашон дар ҷаҳон назир надорад. имрӯзҳо барои гузаронидани ин гуна чорабиниҳо бинед чӣ гуна талошҳо, кӯшишҳо, дастгириҳо аз ҷониби раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, раиси шаҳри Душанбе албатта Рустам Эмомалӣ ва президенти кишварамон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ки бевосита ба наврасону ҷавонон, кӯдакон ҷиҳати
пешрафти онҳо ҷиҳати ривоҷ ва инкишофи варзиши касбӣ ҳирфаӣ наврасии онҳо равона карда шудааст, бештар кӯшишҳо карда истодаанд. ин бори дигар такрор мекунем, якумин мусобиқаи байналмилалии ва теквандо аст, яъне теквандо вите барои дарёфти ҷоми раиси шаҳри Душанбе. хуб, аку мегони азиз оғоз мегардад раунди аввал вазни 49 килограмм рақобати боз духтарон бонувон миёни умар ва ҳанифамо аз ноҳияи ҳамадонӣ ва маҳмадиёр ва гулбаҳо аз шаҳри, яъне ҳайдар ва шоира аз ноҳияи ҳамадонӣ. инҷо бинед зарба ба бадан ва бо пой улгун Мумтон аз канори рӯи бо пой зарба зад. Бисёр зарбаи қавӣ аз ҷониби ҳайдар ва шоира. асан ҳисоб 4-0 гардид. Як зарба ҷируги бо даст ва ба пой улгул Мумтон ба канори рӯи зарба зад ва 4-0 кард. Як дақиқаи дигар боқӣ мондааст тахминан. ба бадан инҷо юбчаги қавитар ва албатта ду хол дода шуд ва ҳолати таваққуф вақтро нигоҳ дошт довари марказӣ. инҷо фикр мекунам як камтар нозукӣ ҳоло дар поён боз гуфта мегузарем. инҷо аб олиги ва нерӯчаги хос варзишгари пироҳани кабуд Умар ва Ҳанифа аз ноҳияи ҳамадонӣ бештар хуб фаъолтар бошаду ба ҳадаф бирасонад, аммо на. Умар ва Ҳанифамо фаъол аст, қоматаш пасттар аст, аммо новбаста аз қади паст доштан аст. хуб, мегони азиз, ҳоло ҳам рақобат идома дорад. Албатта варзишгарон раунди аввал ба анҷом расид бо ҳисоби 11-0. раунди аввал бо ҳисоби 11-0. инҷо ҳайдар ва шоира бисёр варзишгари қавӣ, устувор тавонист. Агар як холи дигар мегирифт, масалан 12-0 мебуд, шояд рақобатро манъ мекарданд. чун 12-0 ин аллакай бартарии куллӣ аст. хуб, раунди дуюмро интизор мешавем. хуб, раунди дуюм оғоз гардид. зуд ҳисоб 2-0 гардид. акнун бинагони азиз, инҷо як зарбаи бисёр ногувор зада шуд аз ҷониби Умар ва Ҳанифамо. зуд бинед Ҳанифамо абча боз зарбаи номувофиқ аз ҷониби Ҳанифамо аз ҳисоби қомати паст. инҷо аҳсан
шоира инҷо боз ҳисобро мусовӣ намуд. Як зарба аз Канор ва ҳисоб 2-2. Як зарбаи дигар ҳисоб шояд тағйир ёбад. Аз ҳамин хотир Ҳайдар ва шоира хуб каме талош меварзад, каме кӯшиш мекунад ва шояд ҳисобро тағйир диҳад. Аммо ин сабқат аст. ҳоло ҳарду варзишгар лавозимоти варзиши худро омода мекунанд, дурусттар, мустаҳкамтар мебанданд. хуб шурӯъ мекунанд, шурӯъ мегардад раунди дуюм. акнун 1 дақиқаву яъне 30 сония дигар тақрибан боқӣ мондааст. 1 дақиқаву 30 сония дигар тақрибан боқӣ мондааст. асон инҷо нерючаги ва апчаги юбчаги зарба зада шуд ва улгул мумтон 7-2. бинед, гуфтам ку шоира ҳисобро зуд тағйир медиҳад, чун дар раунди аввал 11-0 буд. инҷо аз ҳисоби пойҳои дарозаш, аз ҳисоби дастон, аз ҳисоби масофаи муайяне гирифтааш, бинед рақибро намегузорад ки ба он наздик бишавад ва зарбаҳояшро бо дифои қавияш хуб нигоҳ медораду бо пой бинед апчаги юбчаги нерючаги улгул мумтон ва ҷируги билохира зарба бо даст ҳисобро 10-2 намуд. нерючаги, улгул мумтон, апчаги, юбчаги дар иҷрои шоира Ҳайдарова варзишгари пироҳани сурхдошта 13-2. Як зарбаи дигар ва тамом 14-2 шавад. агар фикр мекунам дувори марказӣ дидорро нигоҳ медорад. 15 сония дигар инҷо бо даст тела карда зарбаро қавитар мехоҳад бизанад аз ҳолати часпиш. албатта бинандагони азиз, акнун ҳисоби умумӣ 2-0 гардид ва пирӯз дар ин дидор дар вазни 49 килограмм миёни Умар ва Ҳанифа Мо аз ноҳияи Ҳамадонӣ ва Ҳайдар ва шоира аз ноҳияи Ҳамадонӣ. Ҳайдар ва шоира пирӯз гардид. хуб акнун ҳолати санҷишӣ шурӯъ гардид дар иҷрои ҳарду духтарон. Бонувон ба муҳофизатчи бадан ва ба кӯлоҳҳо зарба мезананд. албатта барои фаъол будани ин ду лавозимотҳои варзишӣ, яъне сарпӯшҳо ва лавозимотҳои муҳофизатчи бадан. ин бону бо пироҳани сурх, ин духтар аз ноҳияи Файзобод аст. рақибаш аз шаҳри Душанбе Мария Полторакова дар вазни 49 килограмм дувори марказӣ баъд аз чанд лаҳза рақобатро оғоз мебахшад. хуб акнун рақобат шурӯъ мегардад. вазни 49 килограмм Ҳайдар ва яъне вазни 49 килограмм аст. ҷуфти чорум 4-0 зуд Мария Полторакова аз шаҳри Душанбе бо пироҳани кабуд ва Саид Ванушин аз ноҳияи Файзобод бо пироҳани сурх
нушин зуд ҳисобро тағйир дод. Бинед як зарба ҷируги зарба будааст ва Улгул Мумтон се холро ба даст овард ва канори рӯи зарба зад. Нерио Чаги низ қариб буд ки ба ҳадаф бирасад ва Тичаги низ як зарбе аст ки Нушин Саидова бинед бештар кӯшиш мекунад ки анҳамин аломатҳои ин зарбаро пештар иҷро карда истодааст, то ки ин зарбаро дақиқтар иҷро кунад. Манзури ман зарбаи Тичаги аст. خب باز داشتند رقابت رو برای باز از نو خب مشورت کردن. حساب 4-2. چاگی Юбчаги дар иҷрои Нушин Саидова. инҷо дасташро дошта Нушин Саидова ин духтар бинед чӣ гуна қавӣ рақобат мекунад. инҷо Улгул Мумтон қариб буд ки ба ҳадаф мерасид ва ё аз канор бинед Чаги яъне топхӯрда аз паҳлӯи соқи пой зарба заданро бисёр хуб меписандидааст ин духтар Нушин Саидова аз ноҳияи Файзобод. ҳисоб 4-3. раунди аввал аст. 25 сония дигар тағрибан боқӣ мондаст. на инҷо ягон фикр зарбаи ҳадафрас ва дақиқ набуд ва довар ҳисобро 5-4 намуд. на чаро инҷо агар холгузорӣ шавад, фикр мекунам ба нафи варзишгари пироҳани сурх бояд холгузорӣ карда шавад. Саидова Нушин аз ноҳияи Файзобод. аммо на, як маротибаи дигар бояд доварон машварат кунанд доир ба холгузории ҳар ду варзишгар, чун зарбаи дақиқи ки охирон гузошта зарба зада шуд, ин аз ҷониби Саидова Нушин, Улгун Мумтон ва ё Тичаги аз канор Чаги аз канор буд. албатта ҳисоб 4-4. ин одилона аст барои ҳарду варзишгар. 7-4 нагони азиз. Нерио Чаги аз болои сар зарба зада шуд ва як зарбаи дигар аз ҷониби Мария. як хол дода шуд. Нушин Саидова пештаф аст. албатта Нерио Чаги ба ҳадаф рафтид ва се холро дақиқ ба зарба зада шуд. 9-7 аз ҷониби Мария боз се холи дигар ба ҳадаф расониш мекунад азиз. инҷо раунди аввал зуд тағйир ёфт. албатта ин теквандо вети аст мекунад азиз. дар 1 сония, дар 2 сония, дар 3 сония биден ҳисоб чӣ гуна тағйир меёбад. дар 3 сонияи охир Мария Полторакова тавонист се холро ба даст биёварад бо зарбаи задаи Улгун Мумтон. зарба аз канори рӯй ва тавони ҳисобро 9-7 гардонад. ҳоло ин охири кор нест. ҳоло 2 раунди дигар моро дар пеш интизор аст ва ҳар ду варзишгар имкони тағйир додани ҳисобро доранд. лаҳзаҳои такрорӣ раунди аввал. хуб акум мебинед азиз, раунди дуюм низ ба анҷом расид. инҷо Саидова Нушин аз ноҳияи Файзобод қавӣ бисёр бо як гомҳои устувор ба татамин ворид гардид барои дубора баргардонидани ана ҳамун ҳисобҳое ки дар раунди аввал холгузорӣ карда шуда буд.
аммо бинед ҳисоб боз тағйир ёфт. Инҷо Мария боз пештаф аст, ҳисоб як бар сифр аст. Ҷируги бо як зарбаи дасташ тавонист як зарба ба ҳадаф бирасонад ва ҳисобро тағйир бидиҳад. Ҳисоб як бар сифр. Акнун Саид Ванушин варзишгари пироҳани сурхро мебояд қавитар хоб сабқат кунад, барои холро ба даст биёварад. 2 бар сифр гардид ҳисоб. Ҳисоб 2 бар сифр. Се бар сифр аз ҷониби Мария. Ба нафи Мария аст. Ҳисоб 3 бар сифр. Ва албатта Ульгул Мумтон. Як зарба аз канори рӯй ва 3 холи дигар. Апчаги 2 холи дигар. 8 бар сифр. 55 сония дигар тақрибан боқӣ мондааст. инҷо дар раунди дуюм акнун Саид Ванушин наметавонад. хаста аст. бемадор аст ин духтар. мутаассифона бо ҳисоби калон 8 бар сифр. варзишгари пироҳани кабуддошта пешсаф аст ва пирӯзиро ба даст овард. Саид Ванушин бояд ба роҳ афтода нашавад ин духтар, чун дар ҳақиқат фаъол буд дар раунди аввал. пешсаф буд. ояндааш аз пеш аст. خب بعد از چند لحظه توقف باز برمیگردیم با майдони марказӣ. акнун варзишгарон дар вазни 49 килограмм боз бонувон. боз ҷуфти панҷуми вазни 49 килограмм аст. рақобати духтарон аст. онҳо яъне ба муҳофизатчи бадан, кӯлоҳҳои якдигарро яъне аз ҳолати санҷиш мегузаронанд ва бинед инҷо Суман бо пироҳани сурх дар ҳолати санҷиш сахттар, қавитар зарба зад ва Судоба Зубайдова бошад бо пироҳани кабуд як бо нигоҳи тез нигоҳ кард ки ҳоло ин рақобат набуд. ҳоло дар рақобат мо якдигарро мебинем. албатта 3 хол бояд дода мешуд, албатта чун дар оғози раунди аввал зуд Ульгун Мумтон бо пӯи чап бо пӯи рост ба рӯи рақиб албатта зарба зад ва 3 хол ба даст овард. Зубайдова Судоба аз шаҳри Кулоб, Қосимова Суман бошад бо пироҳани сурх аз шаҳри Душанбе аст. инҷо Судоба бо пироҳани кабуд аз шаҳри Кулоб фаъолтар аст, қавитар аст. бинед бо 3 холи дигар ба даст овард. чолоктару чобуктар аст ин духтар. новобаста аз оне ки қомати паст дорад ва як зарбаи дигар бо пӯи чап ва бо пӯи рост хост Апчаги ва Юбчагиро ба канор зарба бизанад, аммо на бо пӯи чап бо як гардиши зебу топ хӯрда чархиш карда зарба ва албатта Юбчаги як зарбаи дигар аз канор 2 холи дигар ва 8 бар сифр гардид. агар боз ин гуна идома додан бигирад 12 бар сифр бигардад 4 холи дигар раунди аввал ба анҷом мерасад. 9 бар сифр албатта 2 холи дигар албатта бояд дода мешуд. Апчаги ва Юбчаги қавитар ба ҳадаф расидан аз ҷониби варзишгари пироҳани кабуд Зубайдова Судоба. 10 бар сифр 2 холи дигар ва албатта инҷо ҳисоб 10 бар сифр аст. аз канор Апчаги боз зарба зад Судоба хост инҷо 33 сония дигар боқӣ мондааст тақрибан 11 бар сифр. хоб ба хотири фирор кардан яъне камчон як холи дигар ва ҳисоб 13 бар сифр. албатта бинед мегӯяд азиз 30 сония дигар боқӣ монда буд ва раунди аввал бо ҳисоби 13 бар сифр ба анҷом расид. ҳоло раунди аввал ба анҷом расид ва 2 раунди дигар моро дар пеш интизор аст. яъне дар умум 3 раунд аст.
дар сабқати ҳам писарон ва ҳам духтарон. Агар дар раунди аввал, дар раунди якум ва дуюм хо писарон хо духтарон масалан пирӯз бигарданд, метавонанд раунди сеюмро идома надиҳанд. Такрори раунди аввал. Вазни 49 килограмм. Зубайдова Судоба аз шаҳри Кӯлоб ва Қосимова Суман аз шаҳри Душанбе. хуб, акнун довари марказӣ онҳоро боз ба майдон даъват мекунад барои оғози раунди дуюм. раунди дуюм оғоз гардид. Боз Судоба Зубайдова фаъолии худро нишон медиҳад. бинед бештар бо пӯи рост Асканор Чаги. Асканор зуд зарба мезанад. 1-0. албатта боз ба хотири фирор кардан боз як огоҳии дигар ҳисоб бояд 5-0 шавад. албатта 4 ва 5 ҳамин тавр низ гашт. ҳар як баромадан аз хат як камчон аст. Камчон яъне огоҳӣ ва як хол ба варзишгар дода мешавад. ҳоло 5-0 боз 6-0. албатта ҳамин гуна рафтан гирад 7-0 8-0 9-0 билохира 12-0 шавад. бо ҳамин раунди дуюм низ ба анҷом мерасад. 6-0. то маълум аст ки Зубайдова Судоба бисёр қавӣ аст, чолок аст. хоб бо назар ба оне ки қомати паст дорад, бинед аз қомати паст бо пойҳояш бинед чӣ гуна зарба мезанад. аз боло ба поён Нерио Чаги ва аб Олиги мах ба истилоҳ мегӯянд, яъне бо аз масофаи муайян масалан анамин варзишгари пирони сух ки бо пӯи навпештар зарба зад, ин мах ҳисоб мешавад. зарба аз масофаи муайян ба самти пеш ба бадан ба рӯй аз болои сар. ҳам Нерио Чаги ва инҷо Улгун Мумтонро боз истифода бурд Судоба. ҳисоб 6-0 аст. ҳоло ҳарду варзишгар хаста гардиданд каме. ҳоло табассум мекунанд ба якдигар. ҳисоб 6-0 аст. акнун 20 сония дигар боқӣ мондааст тақрибан. бо пӯи чап Асканор. бо пӯи чап Асканор зарба мезанад аз самти рост. албатта дар раунди аввал 13-0, дар раунди дуюм 6-0 билохира бо ҳисоби раундҳои умумӣ 2-0. варзишгари пироҳани кабуд Зубайдова Судоба аз шаҳри Кӯлоб пирӯз гардид. аҳсан мехонем. акнун лаҳзаҳои такрори раунди якум ва дуюм аст. дар ҷои варзишгарон бонувон мутаваҷҷеҳ бошед. акнун ягони азиз боз ҷуфти навбатӣ дар вазни 49 килограмм ҷуфти шашум аст дар ин вазн миёни бонувон яъне духтарон. барои бинед боз рақобат шурӯъ гардидан раунди аввал пеш аз оғози раунди аввал боз ҳолати санҷишӣ аст. ба кӯлоҳҳо ва сарпошҳо ба муҳофизатчии бадан зарба мезананд то ки фаъол бошанд. албатта фаъол ҳастанд ва раунди аввал оғоз гардид. ҷуфти шашуми вазни 49 килограмм
дар майдон Мирзоева Шаҳноза аз шаҳри Душанбе ва Дилнозаи Ҳикматулло аз шаҳри Кӯлоб. Ҳар ду варзишгар аз Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳастанд. Зуд ҳисоб тағйир ёфт. Ҳисоб 3-0 манафи варзишгари пироҳани сурх аз шаҳри Кӯлоб Дилнозаи Ҳикматулло. Хуб фаъол аст, бо дар пойҳояш хуб устувор аст. Хуб Нерю Чагӣ ва 3 холи дигар. Аб Чагӣ 2 холи дигар ва дар умум 8-0 гардид ҳисоб. Ҳамин тавр 4 холи дигар агар ба даст биёварад, яъне зуд раунди аввал ба анҷом мерасад. 8-0 аст. ҳоло пешсаф Дилнозаи Ҳикматулло аз шаҳри Кӯлоб. Асканор варзишгари пироҳани сурх пешсаф аст. Шаҳноза Мирзоева бошад. хуб дар канор нест ва зарбаҳояш аммо ба ҳадаф намерасанд. аз маркази майдон сабқатро шурӯъ кардан ва албатта Юбчаги як Юбчаги дигар 2 холи дигар ва ҳисоб 10-0. як Юбчаги дигар ва ҳисоб 10-0. Нерю Чагӣ бояд ба инобат мегирифтанд. Чаро ба инобат нагирифтанд? Ин аломати савол аст. инҷо чаро 2 холи задаи Дилнозаи Ҳикматуллоро ба инобат нагирифтанд, чунки ҳисоб 12-0 мешуд. ҳоло ҳисоб 10-0 аст. ва бо ҳамин тамом раунди аввал ба анҷом расид. яъне 2 раунди дигар моро боз дар пеш интизор аст. барои чӣ 2 раунди дигар интизор аст? Чун дар он раунд 3 раунд аст ва агар раунди дуюм мусовӣ шавад, пироҳани кабуд дошта ин духтар пирӯз мегардад, ҳисоб мусовӣ мегардад ва раунди сеюм боз идома меёбад. агар Дилнозаи Ҳикматулло пироҳани сурх ан ҳамин духтар аз шаҳри Кӯлоб пирӯз бигардад дар раунди дуюм, метавонад дигар раунди сеюмро идома надиҳад ва пирӯз бигардад. хуб акнун раунди дуюм оғоз мегардад биёни духтарон дар вазни 49 килограмм. раунди аввал ҳисоб 10-0 буд ба нафи варзишгари пироҳани сурх. ин духтар Ҳикматулло Дилноза Ҳикматулло як Нерю Чагӣ дигар бинед аз самти боло зарба зад, аз самти боло ба поин ва 3 холи дигар ба даст овард ва ба хотири боз камчон гирифтани варзишгари пироҳани кабуд, яъне огоҳӣ, боз як холи дигар ба Дилнозаи Ҳикматулло дода шуд ва ҳисоб 4-0 гардид. бо пои чап Чагӣ, Аб Чагӣ ва Юб Чагӣ. як зарбаи дигар боз бинед 3 холи дигар, албатта 7-0. боз фикр мекунам бояд 3 холи дигар Нерю Чагӣ, боз Нерю Чагӣ 13-0 ва бо ҳамин раунди дуюм низ фикр мекунам ба анҷом бояд дода шавад, албатта, чун 13-0 буд. аҳсан. дар раунди умумӣ бо ҳисоби 2-0 бинед дар умум 4 Нерю Чагӣ истифода бурд. ин духтар ан ҳамин пироҳани сур дошта. Нерю Чагӣ, манзури ман зарба аз болои сар аст, бо пои рост ё бо пои чап, новаста аз интихоби пойҳо, аз болои сар зарба задан ин 3 хол аст. тоб хӯрда Ти Чагӣ зарба задан ин 5 хол аст. мутаваҷҷеҳ бошед наворҳои такрориро. хуб ягони азиз, акнун боз дар ана ҳамин вазни 49 килограмм ҷуфти ҳафтум оғоз мегардад. варзишгарон Тазарова Зуҳро аз шаҳри Кӯлоб ва Давлатова Ситора аз шаҳри Душанбе. ҳар ду варзишгар аз кишвари азизамон аз Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳастанд.
خب رقابت شروع می‌گردد. دوباره مرکزی انتظاری оғози раунди аввал буд. албатта раунди аввал оғоз гардид. зуд бинед бояд як хол албатта дода шавад. ман низ мутмаин будам ки бояд як хол дода шавад, чун фирор кард аз хати тасвир шуда, ишора шуда берун баромад ва як хол хоб камчон дода шуд ба ин духтар ва як хол ба рақиба шуданд. ба Давлатова Ситура аз шаҳри Душанбе бо пироҳани сурх, Назарова Зуҳро аз шаҳри Куло бо пироҳани кабут аст. аз маркази майдон шурӯъ кардан рақобатро ва бинед аз ҳолати часпиш дар ҳолати клинч аст. аз ин ҷо метавонанд ҳисоб 0-0 гардид ва як зарбаи дигар бинед аз канори рӯй Улгул Мумтон зарба заду ҳисобро тағйир дод. ин ҷо бо дасти рост ба қариб ба рӯй зарба мезад. дувори маркази зуд ин ҳолатро пайхаст намуд ва бинед зуд варзишгаронро мавқеашонро тағйир медиҳад. зуд онҳоро аз ҳолати клинч ва аз ҳолати часпиш озод мекунад, то ки онҳо ин ҷо қариб Улгун Мумтон, яъне зарба ба канори рӯй бо пой дақиқтар ба ҳадаф мерасид, аммо Зуҳро аз шаҳри Куло бо пироҳани кабуд зуд дифоъ карду бо як нишеби гардиши фирифтасоз тавонист аз ин зарба худро раҳо кунад. 5-1. ду зарбаи ду холи дигар, яъне Апчаги зарба зада шуд ва ду хол ба даст овард. ҳисоб 6-1 гардид. ҳисоб 6-1 ва як зарбаи дигар. албатта ба замин афтодану худро яъне нишеб кардан ин низогӯҳӣ аст. ҳисоб як хол дигар дода шуд ва ҳисоб 7-1. на ҷо боз худро ба замин партофт. боз як албатта ин ҷо тасаввур кард ки ӯ пирӯз гардид ин духтар, аммо на, танҳо раунди аввал ба анҷом расидааст. ҳоло моро дар пеш ду раунди дигар интизор аст. дар раунди дуюм ҳар ҳолат шудан мумкин. ҷо бинед чаги масалан аслан чаги худ зарба аст ва номгузории ин зарбаҳо ки маҳаки асосӣ, яъне омили асосии ин навъи варзиш аст, теквандо вете, бояд номгузорӣ карда шавад, чунки бе ишораи яъне терминҳои чагӣ яъне зарбаҳоро душвор аст дарк кардану масалан дар манзари тасвир қайд намуданд. раунди дуюм оғоз мегардад. ҳоло ҳам бинед ҷуфти ҳафтуми вазни 49 килограмм идома дорад. инҷо мо дар татами, яъне дар майдони марказӣ қарор дорем. инҷо боз фирор мекунад варзишгари пироҳани кабуд Зуҳро. албатта инҷо ҳоло ҳам раунди дуюм аст, ёни варзишгарон. Давлатова Ситура масалан пешсаф буд бо ҳисоби 7-1. боз як хатогӣ ва як хол ба шояд ба Ситура дода шавад, аммо намедонам. албатта доданд, холро гузошта шуд.
як зарбаи дигар аз канор. Бинед ардваршгар аз ҳолати часпиш инҷо қавӣ рақобат мекунанд. ҳисоб ҳам 1-0 аст дар раунди дуюм. тақрибан 45 сония дигар боқӣ мондааст дар раунди дуюм. ва дар раунди дуюм акнун камфаоланд ҳарду варзишгар, ҳарду бону. ҳолати тайм-аут, яъне вақтро нигоҳ доштанд ва боз рақобат идома меёбад. хуб чаги аз канор. Олигон Мумтон инҷо сарпӯш, яъне сарпӯши варзишгари пирҳони сурх Ситора Давлатова каме мустаҳкам кард дувори марказӣ ва боз идома меёбад рақобат. аз ҳолати клинч раҳо мекунад варзишгаронро. инҷо боз бинед як зарбаи дигар апчаги юбчаги аз канор ва ду холи дигар 3-0 ва боз ҳолати ноговор, яъне ба замин афтидан, нишеб шудан. як хатогии дигар, як хол боз варзишгари пирҳони сурх. албатта ду холи ӯро фикр мекунам албатта ситониданд. як холашро чаро ин гуна он ҳолате ки рух дод, фикр мекунам дар замин зарба задан аз рӯи қоида нест. мегӯям хуб рӯи рост, яъне сӯи рӯи рост зарба задан нест. мебинед дар ҳолати афтидан нест, аз рӯи қоида нест. ҳолати часпиш аст. ҳисоб 2-1. 8 сонияи дигар мегӯяд агар хуб нигоҳ дорад ин хуб мувозинати рақобатро варзишгари пирҳони сурх мутаассифона ҳисоб 2-2 гардид. як холи дигар ва ҳисоб ва бо ҳамин бинандагони азиз ҳисоб мусовӣ гардид. албатта ҳисоб мусовӣ гардид ва як раунди дигар боз моро дар пеш интизор аст. раунди сеюм. як раунди дигар моро дар пеш интизор аст. мутаваҷҷеҳ бошед нагони азиз. вазни 49 килограмм ҷуфти ҳафтум, ёни Назар ва Зуҳро ва Давлатова Ситора. хуб раунди сеюм акнун оғоз мегардад. чун каме таваққуф кардан варзишгарон. хуб баъд аз таваққуф боз раунди сеюм оғоз мегардад. миёни Назар ва Зуҳро аз шаҳри Кӯлоб ва Давлат ва Ситора аз шаҳри Душанбе. ҳар ду варзишгар аз кишвари азизамон Тоҷикистон ҳастанд. чунин якумин мусобиқаи байналмилалӣ оид ба теквандо ВТ барои дарёфти ҷоми раиси шаҳри Душанбе аст, ки дар қасри теннис ва маҷмӯаи варзиши обӣ гузашта истодааст. ин мусобиқоти бошукӯҳ аввалин маротиба дар ин риштаи варзиш, яъне теквандо ВТ бисёр олӣ аст. дастовардҳои беназири варзишгарони мо аст ки бинандагони азиз ва дастгириҳои пайвастаи раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ва президенти кишвари азизамон ҷаноби олӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аст, ки пайваста ба варзишгарон, ба наврасону кӯдакону ҷавонон, алалхусус варзишгарони кишвар дастгирӣ менамоянд. ин гуна шароитҳоро муҳайё мекунанд барои дарёфти натиҷаҳои назаррас, натиҷаҳои олӣ. ва
барои муаррифии кишвари азизамон ва барои нуфузи миллат пеш аз ҳама ҳисси миллӣ, хештаншиносӣ, дӯст доштани ватан, арзишҳои миллӣ, пос доштани арзишҳои миллӣ, ин ҳама қадру қимату манзалат аст. ин ҳама дастгириҳои пайвастаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҳукумати шаҳри Душанбе аст. раунди сеюм аст менависад, чун дар раунди якум ҳисоб бо 10-1 бо ҳисоби 10-1 ба нафи Варзишгар пироҳани сурх буд ва дар раунди дуюм ҳисоб мусовӣ буд 1-1. акнун раунди сеюм аст 4-1. тақрибан 43 сония дигар боқӣ мондааст. инҷо мураббии довари марказӣ ба мураббии варзишгари пироҳани кабуд ишора мекунад барои садо баланд намудан, барои беҳуда аз ҷояш инҷо меҳмони азиз, на инҷо ба хотири садояш не, ба хотири яъне такроран пешниҳод намудане ки зарба ба ҳадаф расида буду, зарбаро ба инобат нагирифтан ва 3 хол пешкаш гардонидан барои Зуҳро аз шаҳри Кӯлоб. ҳисоб 5-4 гардид. ҳисоб 5-4 ба нафи варзишгари пироҳани кабуд. Зуҳро аз шаҳри Кӯлоб 5-6. 6-5 ба нафи Давлат ва Ситора аз шаҳри Душанбе аст. 7-5. 2 холид гардид. 1 хол. ҷируги бо дасти рост ба муҳофизачи бадан зарба задан аст, яъне бо даст ба бадан зарба задан, ин 1 хол аст. 7-5. 9 сонияи дигар. ҳафт сонияи дигар. 8-5. 1 холи дигар ба даст овард. 6-5-4 3 2 ва 1. бо ҳамин раунди сеюм низ ба анҷом расид нагони азиз ва пирӯз дар ин диҳдор пироҳани сурх Давлат ва Ситора аз шаҳри Душанбе гардид. аҳсан мехонем. аҳсан ба ҳарду варзишгар. акнун лаҳзаҳои санҷишӣ оғоз гардид. варзишгарон бо зарбаҳои пой ба кӯло ва ба муҳофизачи бадан зарба мезананд бо пой ва рақобат шурӯъ мегардад. вазни албатта вазни 44 килограмм аст. Назарова Робиямо аз шаҳри Кӯлоб аз ҷумҳурии Тоҷикистон бо пироҳани кабуд. инҷо Исмоилова Гулшаной аз ҷумҳурии Ӯзбекистон бо пироҳани сурх. бинед 3 хол бо задани Нерио Чаги бо пои рост аз самти боло ба поён ба болои сар 3 холро ба даст овард. бинед боз бо дасти чап инҷо зарба зад. боз Нерио Чаги истифода бурд, аммо на, инаш ба ҳадаф нарасид. 3-0 кӯшиш мекунанд инҷо варзишгари духтар аз кишвари Ӯзбекистон Исмоилова Гулшаной. бисёр қавӣ аст. пойҳояш, қоматаш, қадубасташ яъне баландтар, пойҳояш дарозтар аст нисбат ба рақибаш. Назарова Робиямо аз кишвари азизи мо Тоҷикистон ва 1 холи дигар албатта бо дасти чап. ҷируги зарба бо дасти чап ба бадан зада шуд ва 1 холи дигар пешниҳод гардид. 4-0 ба нафи варзишгари пироҳани сурх аз кишвари Ӯзбекистон Исмоилова Гулшаной. варзишгари мо бояд бештар дақиқкор бошад, бояд чолокона рафтор кунад.
Ну, баста аз оне ки каме андаки қоматаш пастар аст, фаултар аз мазофаи наздик бояд бештар бо пой ишора кунаду зарба бизанад аз ду мавқеъ, аз мавқеъи чап ва рост будааст бо пои рост инҷо зарба зада, аммо ба нӯбат гирифта нашуд. Боз бинед 7-0. як зарбаи дигар топ хӯрда, аммо ба ҳадаф нарасид. Инҷо будасти чап як холи дигар ҷируги, боз як ҷируги дигар. ҷируги манзури ман ин аст ки будаст хо будасти чап, хо будасти рост, зарба задан ба муҳофизачии бадани рақиб аст. як хол аст бо даст, вақти зарба мезани ба ҳадаф мерасад, як хол аст. бо пой ба бадан 2 хол, бо пой бо сар 3 хол, бо пой топ хӯрда бо сар 5 хол. 12-0 фикр мекунам бо ҳамин раунди аввал ба анҷом мерасад. албатта 12-0 аст. бале, зуд раунди аввал ба анҷом расид, чун ҳоло раунди аввал дақиқааш ба анҷом нарасида ҳисоб 12-0 буд ва бо ҳамин раунди аввал ба анҷом расид. интизор мешавем раунди дуюмро, яъне интизори раунди дуюм. албатта лаҳзаҳои такрори раунди аввал аст. Нерю Чаги аз болои сар бисёр дақиқ ба ҳадаф расид. акнун раунди дуюм оғоз мегардад. варзишгари мо дуюмин шуда зуд пас аз аввалин шуда рақибаш ба майдон баромадан, ӯ дуюмин шуда ба майдон баромад. ҳумати варзишгари мо пастар. боз Нерю Чаги, менагони азиз, аммо Нерю Чаги задаи духтари ӯзбекистонӣ ба ҳадаф нарасид. ба китфи Робиамо афтод зада шуд ва эҳтиёткор бояд бошад Робиамо, чун бинед пойҳои дарози Гулшаной аз кишвари Ӯзбекистон. ин духтар бисёр хатарнок аст. бинед аз ду самт, аз самти чап ва рост, аз ду паҳлӯ зарбаҳояш бисёр тез, дақиқ, ҳадафрас ҳастанд. як зарбоз бинед 6-1. инҷо як хол назар ва Робиамо ба даст овард ба хотири як будаст ҷируги зарба задан, як хол ба даст овард. Абчаги, Юбчаги ба ҳадаф нарасиданд, фургузорӣ карда нашуданд. бинандагони азиз, боз 42 сония дигар ҳоло боқӣ монда буд ки ба анҷом расид. боз пирӯзӣ муборак ба Исмоилӣ ва Гулшаной аз кишвари Ӯзбекистон. Гулшаной пирӯз гардид. ин духтар аз кишвари Ӯзбекистон дар ин дидор аҳсан. лаҳзаҳои такрори раунди якум ва дуюми вазни 44 килограмм дар иҷрои Назарова, яъне Робиамо аз шаҳри Кӯлоб ва аз шаҳри Кӯлоби ҷумҳурии Тоҷикистон ва Исмоилова Гулшаной аз кишвари Ӯзбекистони шаҳри Намангон ки такрора нишон медиҳанд. дар ин дидор Исмоилова Гулшаной пирӯз гардид. خب بینگونی عزیز رقابت شروع گردید وزن 44 کیلوگرم جفتی نوبتی در این وزن، یعنی میونی خب ورزش اینجا حالا که بینید حساب 11 بر 1 گردید. دو خولی دیگر 11 بر 2 دو خولی دیگر لکه حساب تغییر می‌یابد. خب Расулова Сарвинос аз вилояти Суғд ва
қодир ва малоҳат аз шаҳри Кулуб рақобат мекунанд. ва бинед дуҳамин 15-2 раунди аввал зуд ба охир расид. яъне 1-0 дар раунди аввал ба нафи варзишгари пирӯҳани сурх аз шаҳри Кулуб қодир ва малоҳат. қодир ва малоҳат албатта акун интизор мешавем раунди дуюмро. лаҳзаҳои такрори раунди аввали вазни 44 килограмм Юни Расул ва Сарвиноз аз вилояти Сух бо пирӯҳани кабуд ва Қодир ва малоҳат аз шаҳри Кулуб бо пирӯҳани сурх. ҳарду варзишгар боз ба майдон ворид мегарданд. раунди дуюм оғоз мегардад. хуб, раунди дуюм оғоз гардид. раунди аввал бо ҳисоби калон бо ҳисоби 15-2 варзишгари пирӯҳани сурх аз шаҳри Кулуб яъне бартариро ба даст оварда буд. бинед боз Нерю Чаги, хуб Улгул, Мумтон, Камчон, яъне Камчон ин огоҳӣ аст. аз хати мара баромадани ҳариф нест. як хол дода шуд. инҷо 8-1. боз як хол 9-1 хоҳад шуд фикр мекунам. 8-2. хуб, аз мавқеи муайян варзишгарон бинед рақобатро шурӯъ карданд. аз самти паҳлӯ зарба мезанад ин варзишгар. ва ҳисоб низ 8-2 гардид. як рақобати дигар шурӯъ мегардад. акнун агар Нерю Чаги аз самти боло, вале ба ҳадаф нарасид. бисёр зарбаи қавӣ буд. баъзе зарбаҳо расиш низ талаффуз карда мешаванд, яъне собида мешаванд. зарбаҳои расиш яъне то ба охир ба ҳадаф ки намерасанд, ба ҳамин хотир ба инобат намегиранд. як Нерю Чаги дигар 11-2 ҳолати нокдаун аст бинаногони азиз. ҳисоб 11-2 ишора мекунад. Сарвиноз аз вилояти Сух ишора мекунад ки ман омода ҳастам. боз Нерю Чаги аз ҷониби малоҳат аз шаҳри Кулуб. Улгун Мулто аз канори чапи рост бо пои зарба зад, аммо ба ҳадаф яъне ба инобат нагирифтан. инҷо бисёр хаста гардид ин духтар аз шаҳри Кулуб. бо он хотире ки бисёр фаъол буд, фишор бештар овард, аз ин хотир қувваташро бисёр сарф кард. 11-3. бозкуш 14-3. фикр мекунам як холи дигар ва бо ҳамин 12 бале 17-3 ва бо албатта хуб, бо ҳисоби калон Қодир ва малоҳат аз шаҳри Кулуб пирӯзӣ ба даст овард.
خب بینندگان عزیز باز جفتی نوبتی در وزن 44 کیلوگرم شروع گردید رقابت میانی دختران بانوان اکنون بینید زود حساب تغییر یافت با حساب 3-0 گردید و پیروهانی سر داشته است این دختر در حال خب каримова ойшамо бо алиназарова нурина аз вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон рақобат карда истоданд варзишгарон. каримова ойшамо аз шаҳри кӯлоб аст бо пироҳани кабуд ва алиназарова нурина аз вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон бо пироҳани сурх. 3-1 зуд ҳисоб боз тағйир ёфт. 3-1 будааст. Инҷо ҷиругиро бештар истифода мебарад ин духтар. Бо по апчаги ва юбчаги аз канор зарба мезанад. Ульгун Мумтон ин бо пои чап ва бо пои рост аз канори рӯи зарба задан аст. Бинед хуб дар наҳар ҳолат ин вазъият рух медиҳад, яъне зарба иҷро карда мешавад. одатан хоси варзишгарони касбӣ аст, яъне Тичаги ва Ульгун Мумтон, албатта Аб Олиги се ин номгӯи ин зарбаҳо хоси варзишгарони касбӣ аст ки бештар яъне бо як иҷроишашон касбӣ аст, аз ҳамин хотир бештар зарбаҳоро иҷро мекунанд. боз як зарбаи дигар. албатта ҳисоб раунди аввал ба анҷом расид. раунди аввал ба нафи варзишгар аз хуб вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон аст. алиназарова нурина бо пироҳани сурх дар раунди аввал бартариро ба даст овардааст ин духтар. лаҳзаҳои такрори раунди аввал буданд. акнун интизори раунди дуюм мешавем. ҳарду варзишгар ворид мешаванд ба майдон. бори дигар такрор мекунем, ин вазни 49 килограмм аст. акрон ягони азиз ҷуфти ҳаштумин дар вазни 49 килограмм. зуд ҳисоб тағйир ёфт. 3-3 дар раунди дуюм. бинед на инҷо доварон бояд яъне таблоро ҷобаҷо кунанд, чун албатта на инҷо 0-0 аст. баъзе ҳолатҳое рух медиҳанд ки бинед ҳатто технологияи муосир низ иштибоҳ мекунад. 1-0 ба нафи варзишгари пироҳани кабуд аз шаҳри кӯлоб каримова ойшамо. ҳоло вақт ҳаст. инҷо боз аз канор бинед юбчаги ва ҷируги зарба зад. юбчаги бинед зарба ба ҳадаф расид. духол ва накдаун. хуб ҳолати накдаун аст.
ба ин ҳолат Каримова Овишамо дучор гардид аз шаҳри клуб. боз бо дасти рост зарба мезанад бо пӯи рост. Апчаги бо пӯи рост, яъне аз канор. Апчаги, маъзарат мехоҳам. Апчаги ин зарбаи мустақим аст. Юбчаги аз канор. Нерӯчаги дар иҷрӯи се хол. Нерӯчаги аз самти боло ба поён. Се холи дигар дар иҷрӯи Норина аз вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон. Ин духтари бадахшонӣ бисёр бинед қавӣ рақобат мекунад. Ҳар ду ваҷгар аз кишвари азиз ҳамон ҷумҳурии Тоҷикистон ҳастанд. ҳисоб 6-1. Агар ҳисоб ҳамин гуна анҷом ёбад, пирӯзӣ насиби Норина аз вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон мегардад. аз ҳамин хотир бояд фаъолона 9-1 ду холи дигар бинед. Юбчаги бо аз канор зарба зад, ду холи дигар ба даст овард. ба нафи ӯ аст. акнун Каримова Овишамо аз шаҳри клуб фаъол буд дар оғози раунди дуюм, вале бинед каме нороҳат худро ҳис мекунад, бетоб аст, хаста гардидааст, бемадор аст. бояд фаъол бошад, бештар бояд бинед. 12-1 фикр мекунам акнун бо ҳамин бояд, бале 13-1. худаш 3 сония дигар боқӣ мондааст ва ҳисоби умумӣ 2-0, яъне дар раунди якум ва дуюм пирӯзиро ба даст овард. Алиназарова Норина аз вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон. Каримова Овишамо аз шаҳри клуб натавонист ба даври навбатӣ рохат бигирад. интизор мешавем боз рақобати навбатиро. акнун бинагони азиз ҷуфти навбатӣ боз дар вазни 49 килограмм ба майдон аллакай ба майдон баромаданд. лаҳзаи санҷишӣ аст. бо зарбаҳо бинед ба муҳофизатчии бадан ва ба кӯлоҳ зарба мезананд, то ки бинед ба истилоҳ тест мод, яъне аз санҷиш бояд, яъне гузаранду сарпӯшҳо ва муҳофизатчиҳои бадан бояд фаъол бошанд. ҳамин тавриз аст, фаъол ҳастанд. акнун ҷуфти навбатӣ ҷуфти нуҳумин дар вазни 49 килограмм духтарон дар майдон ҳастанд. бо пирҳони кабуд Ҳайдар ва Шоира аз ноҳияи Ҳамадонӣ ва Полтаракова Мария аз шаҳри Душанбе бо пирҳони сурх рақобат мекунанд. Мария бо пирҳони сурх аст. инҷо кӯшиш кард ки нерӯчаги аз самти болои сар зарба бизанад, аммо бинед юбчаги ва апчагиро ба ҳадаф расонид. ҳисоб 2-0 аст. як зарбаи апчаги ва юбчаги ба ҳадаф расиду 2 хол ба даст овард. хуб Шоира Ҳайдарова аз ноҳияи Ҳамадонӣ ҳисоб 2-2 гардид. Мария ҳисобро мусовӣ кард. Шоира Ҳайдарова қоматаш нисбат ба қомати рақиб баландтар аст каме. албатта бинед аз самти канор зарба мезанад. апчаги юбчаги аз канор, юбчаги аз самт бо пӯи рост, бо пӯи чап ва Улгун Мумтон қариб буд ки аз канори рӯи зарба бизанад. яъне Улгун Мумтон ин бо пӯи чап аз канори рӯи ва бо пӯи рост аз канори рӯи зарба задан аст ки 3 хол аст. ҳоло ҳисоб 2-2 аст. ҳоло ҳам ҳисоб мусовӣ аст. варзишгарон ҳоло инҷо фикр мекунам як хол бояд ба Мария дода шавад, аммо на дода нашуд. ба хотири он ки бо дасти чап Жируги ро истифода бурд, зарба зад. боз бетағйир аст ҳисоб. инҷо бо пӯи рост юбчаги аз канор зарба зад. инҷо Шоира Ҳайдарова аз ноҳияи Ҳамадонӣ бо даст низ илова кард. Ҷируги зарба зад, аммо на бо пой бояд қавитар зарба бизананд. ҳарчи вазн зиёд шуд, ҳарчи
албатта зарбаҳо низ қавитар мегарданд, бояд бештар қавӣ дақиқтар зарба бизананд, то ки холгузорӣ низ хол гузошта шавад. Инҷо албатта як хол ба пироҳани камарбанди, яъне пироҳани сурхдошта фикр мекунам илова кардан. Албатта ба он хотире ки довари кунҷӣ аз ӯи бархосту ишора кард. Як хол ба варзишгари пироҳани сурх Мария, ба он хотире ки бо дасташ ҷируги зарбаи ҷиригиро хуб истифода бурд ва дақиқтар буд. Бинед, бо як хол дар раунди аввал хоб бартариро ба даст овард Мария. Ана ҳамин духтар бо мураббияш Фозил. акнун раунди дуюм оғоз мегардад. Варзишгарон ба майдон ворид шуданд. Дар раунди якум бо ҳисоби 3 бар ду пироҳани сурхдошта Мария Полтаракова аз шаҳри Душанбе бартарӣ дошт, яъне пешсаф аст дар раунди якум. Акнун раунди дуюм аст. албатта инҷо як зарбаи дигар аммо ба ҳадаф нарасид. инҷо шоира низ бисёр қавӣ зарба зад. Чаро ба нӯбат нагирифтанд? Инҷо муаммо аст. Бо пои рост юбчаги, бинед, дуюм маротиба юбчагиро хуб қавӣ ба ҳадаф мерасонад. Аммо анамун асбоби хуб ба истилоҳ датчике ки гузошта шудааст, анамо асбобча, яъне бояд қавитар, сахттар бояд зарба бизананд ки ӯ он асбоб холгузорӣ кунад. дар кӯла ва бадани ҳар як варзишгар асбоб гузошта шудааст. пойҳои шоира дарозтар аст. 3 хол, аҳсан, офарин. Бинед, шоира Ҳайдарова бо як зарба улгул мумтон. Чаро 3 бар 1. Чаро 2 бар 1. 3 холро аз ӯ. Чаро мураббӣ ин варзишгар хомӯш аст? Бисёр муаммо аст. аломати савол аст бинагони аҷман. Ман низ ҳамчун варзишгар ин чизо дарк кардам. Чун бинед, чаро мураббии шоира Ҳайдарова корти кабутро пешниҳод намекунад барои як маротиба дар навори такрорӣ ин зарбаи ӯро бубинанд ки ба ҳадаф расидааст. зарбаи улгул мумтонаш аз канори рӯй. ҳисоб 2 бар 0 ба нафи Мария аст. зарбаи задаи бо дасти чап ҷируги Мария низ ҳисоб накарданд. зани зарбаи қавӣ буд. довари кунҷӣ акнун мо ишора мебинем. довари кунҷӣ чӣ ишора мекунад? инҷо ҳоло ҳисоб 2 бар 0 аст. 17, яъне 15 сония дигар тақрибан боқӣ мондааст. боз як хол дигар аз хат, яъне хат тасвиршуда баромадан 3 бар 0. 7 сония дигар, 5 сония дигар. мураббии ин варзишгарон хомӯш ҳастанд. мутаассифона бинагони азиз, баъзе ҳолатҳое мешавад ки албатта бо ҳисоби, бинед, дар раунди якум 3 бар 2, дар раунди дуюм 3 бар 0. ин варзишгар пирӯз гардид бо ҳисоби раундҳои умумӣ 2 бар 0. ғалаба намуд Мария Полтаракова аз шаҳри Душанбе бо пироҳани сурх. албатта лаҳзаи такрори раунди дуюм аст, мутаваҷҷеҳ бошед.
خب مگونی عزیز باز جفتی نوبتی وزنی البته 49 килограмм улови дома дорад миёни варзишгарон Одинеева Парвин аз шаҳри Кулоб ва Зубайдова Судуба вай низ аз шаҳри Кулоб аст ҳарду варзишгар Одинеева Парвин аз шаҳри Кулоб бо пироҳани кабуд ва Зубайдова Судуба аз шаҳри Кулоб бо пироҳани сурх ҳарду аз ҷумҳурии Тоҷикистон ҳастанд. Рақобатро шурӯъ кардан варзишгарон духтарон. ҳисоб зуд 3-0 гардид. Бо як зарбаи задаи пироҳани сурх Зубайдова Судуба аз шаҳри Кулоб бисёр қавӣ зарба зад. Бо пӯҳияш бисёр бинед хуб истодагарӣ кард. Дар як пӯяш бинед худ чунустувор истод ва бо пӯи рост ишора карда ба самти пеш ҳаракат кард Зубайдова Судуба. Апчаги фикр мекунам зуд ба ҳадаф расида истоданд. Юбчаги ва Апчаги ду холи дигар ва 8-0. як хол ба варзишгари пироҳани кабуд Одинеева Парвин боз гузошта шуд. Судуба бисёр фаъол аст. Ин духтар бо пироҳани сурх аз шаҳри Кулоб бисёр ғаюр аст, чолок аст. бидед ин духтар зуд мавқеашро иваз мекунаду аз самти паҳлӯ 10-1. се холи дигар ва раунди аввал ба анҷом мерасад. Бисёр зуд ба анҷом мерасад аз самти боло. хуб чаро банд кардан боз як холи дигар 10-2. ҳисоб боло 10-2 аст. Судуба ҳоло ҳам ҳаракат мекунад, кӯшиш мекунад ки зуд 4 холи дигарро ба даст биёварад. инҷо Олигул Мумтонро хос истифода барад. Зарба бо пӯи ба сар. Юбчаги аз канор зарба зад ба бадан, аммо ба инобат нагирифтанд зарбаи задаи духтарро. на ин ҳолат албатта 11-2 нодуруст истифода бурдан ва худро ба замин афтондан. бинед як гӯҳӣ аст. 11-4 11-4 14-4 гардид. боз ду холи дигар 16-4. фикр мекунам рақобатро нигоҳ медоранд. Неручаги ба ҳадаф нарасид. тақрибан 5 сония дигар боқӣ мондааст. 4 3 2 ва 1. албатта дар раунди аввал пироҳани сурх дошта Зубайдова Судуба аз шаҳри Кулоб яъне пешсаф аст. бо ҳисоби 14-4 пешсаф аст. мунтазири раунди дуюм мегардем.
ҳоло раунди дуюми думаду нагуни азиз 6 бар 0 гардидинед дар раунди дуюм ҳисоб аз ҷониби боз Судоба Зубайдова аз шаҳри Кӯлоб. Ҳарду варзишгар аз шаҳри Кӯлоб ҳастанд. Ҳарду хонум, ҳарду ин духтар. Якеаш бештар фаъол аст, ин Судоба Зубайдова аст ки боз ҳисобро тағйир дод. Ҳисоб дар раунди аввал бинед 14 бар 4 буд. Дар раунди дуюм 9 бар 0 аст. се холи дигар фикр мекунам, бинед ин дидорро манъ мекунанд. дастҳо каме бардошта бо пойҳо ҳаракат мекунад ба самти пеш қафо ва инчунин дар ҷояш. юбчаги задаи Парвин Одинаева аз шаҳри Кӯлоб ба ҳадаф нарасид ва байнобат гирифта нашуд ин зарбааш. хуб нигоҳ мекунад. 9 бар 2 гардид ҳисоб. ҳисоб 9 бар 2. 55 сония дигар мондааст барои анҷоми раунди дуюм. бояд пурра зарбаро ба ҳадаф мерасонид. каме таваққуф кард Судоба. Парвин инҷо як зарбаи дигар ва як холи дигар ба ҳадаф расонид. Жируги зарбаи Жируги 14 бар 3. як холи дигар фикр мекунам як холи дигар ва ҳисоб тағйир меёбад. 14 бар 3 аст ҳоло ҳисоб. пешсаф Зубайд ва Судоба аз шаҳри Кӯлоб аст. духтар аст бо пирҳони сурх. 10 сония дигар боқӣ мондааст ва ин 10 сонияро бояд хуб паси сар кунад. як нерӯчаги аз самти боло аз ҷониби Парвин ва анҷом расид ва 3 хол ба даст овард ва бо ҳамин 14 бар 6 низ дар раунди ҳисоб ба анҷом расид ва дар раунди умумӣ ҳисоб 2 бар 0 ба нафи варзишгари пирҳони сурх Зубайда ва Судоба аз шаҳри Кӯлоб. акум ягон азиз читавре ки таъкид кардем, яъне ҷуфти навбатӣ ҷуфти даҳуми вазни 49 килограмм аст. ҳарду варзишгар олакай ҳолати санҷиширо гузаронданд, ба кӯло ва муҳофизачии баданҳои худ зарба заданд. яъне сарпошҳо ва муҳофизачии баданҳо омода ҳастанд, фаъол ҳастанд. дар майдон Дилноза Ҳикматулло аз шаҳри Кӯлоб ва Эшназар ва Зуро аз шаҳри Кӯлоб. Эшназар Зуро бо пирҳони сурх, Дилноза бо пирҳони кабуд рақобат карда истоданд дар майдон. раунди аввал аст. бо пои рост бинед аз самти поло юбчаги Асканор зуд зарба мезанад. Дилноза Ҳикматулло аз шаҳри Кӯлоб бо пирҳони кабуд. зарбаҳо бештар бинед ба канори бадан мерасанд ба ҳадаф. як зарбаи дигар аз ҷониби Дилноза Ҳикматулло. нерӯчаги омода мекунад аз самти боло, аммо ба ин зарбаро иҷро накард, яъне ба ҳадаф нарасонид. Дилноза як зарбаи дигар аз канор нерӯчаги аз самти боло. бинед бо як зарбаи задаи Ҷируги ҳисоб 1 бар 0 аст ҳоло, яъне бо даст зарба заду як хол ба даст овард Дилноза Ҳикматулло. бо пои чап инҷо албатта юбчагиро байнобат гирифтанд. бо пои чап аз канор зарба зад, ба ҳадаф расонид.
боз бинед ҳатто садои юбчаги задаи зарбаи Дилноза Ҳикматулло баландтар буд, ба гӯш расид. Бинед ҳисоб зуд боз тағйир ёфт. 9-0. 9-0. боз як холигар 10-0. агар як юбчаги ё абчаги занад ду холи дигар гирад, фикр мекунам бо ҳамин раунди аввал 11-0 ба хотири аз хати вара берун баромадан. боз бо ҳамин 12-0 раунди аввал ба анҷом мерасад. албатта раунди аввал ба анҷом расид ва интизори раунди навбатӣ, раунди дуюм мешавад. мутаваҷҷеҳ бошед. варзишгарон бо мураббиёнашон машварат мекунанд, омодагӣ мебинанд барои ворид шудан ба майдон. оғози раунди дуюм. раунди дуюм оғоз мегардад. раунди дуюм оғоз мегардад. акнун интизор мешавем. ҳисоб 1-0 аст ба нафи варзишгари Пирҳони Кабуд. Дилноза Ҳикматулло нерӯчаги боз аз самти боло зарба зад, аммо ба ҳадаф нарасид. инҷо Улгул Мумтон низ ба ҳадаф нарасид. яъне зарба бо пои чап рост аз канори рӯи сар зарба задан. инҷо аз хат берун шуд. албатта акнун камчон аз хат берун шуд. камчон ва як хол ба албатта 4-0 ба Дилнозаи Ҳикматулло дода шуд. چهار بر صفر. پنج بر صفر گردید حساب. از حساب ببینید پایه‌های درازش این ورزشگر خوب قوی ضربه میزند. توپ خورده. اوه نیروچاگی 8 بر 0 دو ضربه دیگر 8 بر 3 آسان. اینجا ببینید زهرو نیز در کنار نیست. با یک ضربه Улгул Мумтон аз канори рӯй бо пӯи рост зарба зад 3 хол ба даст овард. 8 бар 3 гардид. Оҳу фикр мекунам 2 холи дигар бояд ба Дилноза медоданд ба хотири юбчагир аз канор чор қавӣ зарба зад бо пӯй. 9 бар 3 албатта не як хол. Як холи дигар 11 албатта 11 бар 3. ва бо ҳамин дар ду раунд бо ҳисоби эҳтиёт аллакай раунд ба анҷом расид. албатта бо пирӯзӣ дар раунди умумӣ бо ҳисоби 2 бар 0 дар ду раунд дар ҳамин духтар ин бону Дилноза Ҳикматулло аз шаҳри Кӯлоб пирӯзиро ба даст овард. зоро мағлуб гардид. акнун интизори боз ҷуфти навбатӣ мегардем. ҷуфти навбатӣ акнун ягони азиз дар вазни 57 килограмм аст.
акнун мегӯни азиз, рақобати навбатӣ дар вазни 57 килограмм боз миёни духтарон бурвон шурӯъ мегардад. дар майдон Саидшарифова Моҳира аз шаҳри Душанбе бо пироҳани кабуд ва Юлдашева Мафтуна аз Ойматова Муниса аз шаҳри Душанбе боз бо пироҳани сурх. ҳоло онҳо ҳарду ҳолати санҷишӣ бинед муҳофизатчии бадан ва кӯлоҳҳои сарпӯшҳои якдигарро хуб зарба бо зарбаи пойҳо аз санҷиш гузарониданд то аз фаъол бошанд. албатта фаъол ҳастанд ҳарду кӯлоҳҳо, сарпӯшҳо ва муҳофизатчии баданҳои онҳо. акнун интизор мешавем ки рақобат шурӯъ бигардад. довари марказӣ дар майдон аст. ҳарду варзишгар низ хуб онҳо низ дар майдон ҳастанд. Ойматова Муниса аст ин духтар аз шаҳри Душанбе. пироҳани сурх дорад. рақибаш Саидшарифова Моҳира аз шаҳри Душанбе бо пироҳани кабуд. сарпӯшҳои худро пӯшиданд ва акнун оғоз мегардад. албатта он худре ки каме дер кард. як хул ба бошгари духтари пироҳани сурх Муниса Ойматова дода шуд аз шаҳри Душанбе. Муниса бисёр фаъолона зарба мезанад инҷо. пироҳани кӯлоҳи сурх дошта. ҳисоб 1-0 аст. бисёр эҳтиёткорона башгарон рақобат мекунанд. инҷо фикр мекунам бояд холгузорӣ карда шавад ба зарбаҳои задаи Муниса. албатта на он қадар қавӣ ҳастанд, аммо бисёр суръати баланд доранд зарбаҳояш. аз канор аз самти поён бинед эҳтиёткорона кӯшиш мекунад зарба бизанад. Моҳира бошад аз ҳолати бинед мувофиқ зуд истифода мебарад. як ҳолати мувофиқ пеш меояд, зарба мезанад. бо дасти рост ва бо пой. инҷо на он қадар варзишгарон. аҳсан Улгун Мумтон бинед зарба бо пойи рост ба сар аз канори рӯй зарба зад. Муниса бисёр олӣ дақиқ зарба зад ва 3 хол ба даст овард. як холи дигар ба хотир аз мара баромадан 5-0. боз бо пойи рост Юбчаги бештар бинед Юбчаги аз канор зарба мезанад. инҷо кӯшиш кард ки боз Улгун Мумтонро истифода барад, аммо на. боз 2 холи дигар Юбчаги аз канор 8-0 гардид ҳисоб. бинед бо пои рост Юбчаги ишора мекунад, бо пои чап Нерӯчаги аз самти боло зарба мезанад. ин духтар бо пои рост Улгул Мумтон боз ишора мекунад. аслан аҳсан. ман аввалин маротиба дар ҳамин мусобиқот бонуиро мебинам ки бо як тактика ва услуби хоси хеш бинед рақобат мекунад, сабқат мекунад. аҳсан ба Муниса Ойматова аз шаҳри Душанбе ин духтар. раунди аввал ба анҷом расид бо ҳисоби 8-0 ба нафи Ойматова Муниса аз шаҳри Душанбе бо пироҳани сурх. ин духтар бо пироҳани кабуд бошад Моҳира аст. лаҳзаҳои такрори раунди аввал. хуб акнун мураббии довари марказӣ
бо як ишора ҳарду варзишгарро ба маркази майдон даъват намуд. онҳо албатта ҳозир шуданд ба назди диловари марказӣ ва раунди дуюм оғоз гардид. боз бинед, боз Муниса Оиматова бо ҳамон услуби хоси хеш бинед пӯи росташ самти пеш гузошта шудааст. мавқеашро тағйир намедиҳад. Муниса аз мавқеи рост, аз ростои рост пӯи росташ самти пеш гузошта шудааст. ишора мекунаду бо пӯи чап нерючаги аз самти боло зарба мезанад ва бо даст инҷо як усули гӯштинро истифода бурд Муниса. ба тахтапушт афтонд рақибро. ду бар як дер давом накард ва ҳисобро тағйир дод Муниса Оиматова. юбчаги аз канор заду ҳисобро ду бар як намуд. даст ишора мекунад, фирифта месӯзад рақибро. моҳира бошад хуб. инҷо фикр мекунам ист ишора шуд дар экран. албатта чун хатогии техникиро бояд инҷо ислоҳ кунанд. албатта сарпуши Муниса кулӯҳаш, сарпушаш, яъне ҳамон асбобчаи варзишие ки холгузорӣ мекунад, фикр мекунам каме боз бояд ҷӯяшро хуб интихоб кунанд. ёдовар мешавам ки ин якумин мусобиқаи байналмилалӣ оид ба тейквандо вт барои дарёфти ҷоми раиси шаҳри Душанбе аст. биногони азиз ки дар кишвари азизамон ҷумҳурии Тоҷикистон гузашта истодааст. хуб аз давлатҳои Осиё марказӣ, аз кишварҳои аз қитъаи Осиё, яъне холас даромон варзишгарон ташриф оварданд аз кишвари Русия, Узбекистон, Моғолистон, дигар давлатҳо ва дар шаҳри бисёр афсонавиамон, зебоямон, дилороямон Душанбеи азиз дар қасри теннис ва маҷмӯаи варзишии обӣ гузашта истодааст. ин мусобиқа бошукӯҳ билохора рақомат идома меёбад. ҳисоб ҳоло 2 бар 1 аст. тақрибан 20 сонияи дигар боқӣ мондааст. албатта инҷо ҳар ду варзишгар кӯшиш мекунанд фишор биоваранд. силсила зарбаҳо дар иҷрои варзишгарон, аммо ба ҳадаф намерасанд зарбаҳои задаи онҳо. Муниса кӯшиш мекунад ки олгул мумтонро бештар истифода барад, яъне зарба ба сар, ва аз ин лиҳоз фирефта намуда рақибро аб олигиро бештар истифода барад, ҷируги. аммо бо ҳамин албатта бо ҳисоби умumi раунду 2 бар 0 варзишгари пироҳани сурх Оиматова Муниса аз кишвари азизамон шаҳри Душанбе пирӯзиро ба даст овард. моҳира мутаассифона ба давраи навбатӣ роҳ ёфта натавонист. албатта лаҳзаҳои такрорро мо тамошо баъдан боз бармегардем. акнун вазни боз 57 килограмм аст.
خب حسنова орзигул аз шаҳри яъне бухтар ва мирзодода майрам аз шаҳри душанбе дар майдон ҳозир шуданд ва рақобат шурӯъ гардид. ин ҷуфти навбатӣ вазни 57 килограмм аст ки варзишгарон духтарон дар майдон қарор доранд. ҳасанова орзигул аз бухтар бо пироҳани кабуд ва мирзодода марьям аз шаҳри душанбе бо пироҳани сурх рақобат мекунанд варзишгарон. 6-0, 9-0, 3 хола бинед асан инҷо нерючаги ва улгун мумтон зарба зада шуд дар иҷрои майрам аз шаҳри душанбе бо пироҳани сурх. як се холаи дигар фикр мекунам агар иҷро гардад раунди албатта раунди аввал ба анҷом расид. бале бисёр олӣ. улгул мумтон ба ҳадаф расид. бинед 4 хола ба ҳадаф расид ва раунди аввал зуд ба анҷом расид. ан ҳамин тавр аст. акнун мунтазири раунди дуюм мешавем. ягони азиз бонувон омодагӣ бибинанд. таваққуф аст ва баъд аз чанд лаҳза раунди дуюм оғоз мегардад. мутаваҷҷеҳ бошед, лаззат баред. бисёр ҷолиб буд. бинед ан ҳамин зарбаҳо бо пӯи чап бо пӯи рост улгул мумтон аз самти чап аз самти рост ан ҳамин зарбаҳо бинед олӣ аҳсан. орзигул ҳасанова аз бухтар ин духтар бо пироҳани кабуд олӣ рақобат кард. хуб акнун раунди дуюм оғоз мегардад. албатта раунди дуюм довари марказӣ низ ишора мекунад ки раунди дуюм аст. духтарон бонувон ва омода бошед барои сабқат. боз як се холаи дигар, боз як зарбаи дигар. улгул мумтон аз канори рӯй инҷо кӯшиш кард. боз ду холаи ёбчаги бинандагони азиз инҷо ду холаи дигар 4-10 ҳисоб. ду холи дигар ва бо ҳамин фикр мекунам раунди дуюм низ ба анҷом мерасад зуд. асан инҷо майрам бештар фаъол аст, қавӣ. боз 12-0 ва бо ҳамин фикр мекунам раунди дуюм низ ба анҷом расид бо пешсафӣ ва фаъолии ин духтар. албатта на барои чӣ инҷо дувари марказӣ ишора кард ки идома бояд диҳанд. албатта чун раунди дуюм аст. 16-0. нягони азиз инҷо нерючаги улгу мумтон зарбаҳое аз канори рӯй аз болои сар апчаги юбчаги ҳама зарбаҳое ки ишора шуда буданд ба ҳадаф расидан аз ҷониби мирзозода майрам аз шаҳри душанбе бо пироҳани сурх. бисёр масофаи муайянро ишғол кардааст ва бо даст ҳатто зарба мезанад жируги. чаро дувари марказӣ рақобатро намедонад. албатта пирӯз муборак майрам мирзозода бо ҳисоби 19-0 асан мехоҳад. акнун ягони азиз варзишгарон дар вазни 67 килограмм боз ворди майдон гардиданд. вазни 67 килограмм боқиева содиқова сафина аз шаҳри ҳисор ва давлатова маҳваш аз шаҳри ҳисор онҳо низ ҳарду варзишгар дар майдон ҳастанд. 3-0 зуд ҳисоб гард. ҳисоб тағйир ёфт. Askeri şuma muhleson, baroy namoyandayi shahri Hisor, muhleson Hisor hastand.
حالا صحنه از جانب مخلصان شهر شنبه Содиқова Сафина аз шаҳри Исор аст бо пироҳани кабуд ва Давлат ва Маҳваш аз шаҳри Душанбе бо пироҳани сурх. ҳисоб 3-0 аст ҳоло. бо пӯи чап зарба мезанад, бо пӯи рост нерӯчаги аз самти боло ва ҳисоб тағйир ёфт. 6-2. 6-2 ҳисоб тағйир ёфт. Апчаги Юбчаги ба ҳадаф расида, ду холи дигар илова гардид. 8-2. бо пӯи чап зарба мезанад Сафина, аммо ба ҳадаф намерасад. 8-2 ҳисоб. бо пӯи чап нерӯчаги аз самти боло. чаро ҳисоб накардан? албатта ҳисобро 8-3 шумориданд. Маҳваш бештар кӯшиш мекунад зарба бизанад, аммо зарбаҳояш баъзан наврид бинед ба ҳадаф намерасанд, аммо ҳисоб 8-3 аст. ҳоло ҳисоб тағйир наёфтааст. албатта мегӯяд Улгул Мумтон ба ҳадаф расид ва 11-3 дар раунди аввал ҳисоб ба анҷом расид. раунд ба анҷом расид, албатта 11-3 ба нафи пироҳани варзишгари бону ҳисоб дошта Давлат ва Маҳваш. ҳамин духтар ҳамин зарба бо пӯи чап бинед 3 имтиёзи дигарро ба даст овард. Улгул Мумтон зарба зад, бисёр қавӣ зарба зад. Асканор хуб, интизор мешавем раунди дуюмро. раунди дуюм аст акнун оғоз гардид. аз ҳолати часпиш бинед ду зарбаи дигар иҷро мекунад Маҳваш. як зарбаи дигар Асканор. Юбчаги Асканор бо пӯи чап. Улгун Мумтон аз самти чап боз ба боло ба камери сар мехоҳад зарба бизанад. инҷо бо даст Ҷируги. ҳисоб 1-0 акнун гардид дар раунди дуюм. аз ҳолати бинед масофаи бисёр муайян ва наздик ҳарду варзишгар рақобат мекунанд. як зарбаи дигар Асканор. инҷо Маҳваш акнун камфаул гардид дар раунди дуюм. 4-0 акнун. як зарба ва 3 холи дигарро ба даст овард Сафина Содиқова аз шаҳри Ҳисор. акнун Маҳвашро мебояд бештар кӯшиш кунад, талош варзад, пешсаф бошад. онҳо бинед бо дастони худ якдигарро фишор оварда, тела дода дар ҳолати часпиш ҳатто кӯшиш мекунанд аз ин ҳолат фурсати муносиб истифода бурда зарба бизананд. албатта довар ишора мекунад ки фаъол бошед, рақобат кунед.
улан 5-4 5 сӯне дигар бухӯрда аст. Ҳисоб 4-0 аст. Асканор 11-3. раунди аввал буд 4-0, раунди дуюм. Акнун ҳисоб мусовӣ гардид 1-1. Як раунди дигар мо шуморо интизор аст. дар ҳамин вазн, вазни 67 кг миёни Содиқ ва Сафина аз шаҳри Исор бо пироҳани кабуд ва Давлат ва Маҳваш бо пироҳани сурх аз шаҳри Исор. албатта акнун раунди дуюм оғоз мегардад. Варзишгарон ба булои майдон ворид мешаванд. Як раунди дигар, раунди сеюм аст. 2 дақиқа дода мешуд. Нерӯчаги ва Апчаги, Юбчаги аз канор зада шуд аз ҷониби Маҳваш. Сафина низ бинед 3-2 гардид ҳисоб. 4-2. бо пӯи чап, бо пӯи рост инҷо ишора мекунад. Албатта на Маҳваш акнун аз хати тасвиршуда мара берун баромад ва як хол ба рақиб ёд доданд. 5-2. Шаш барду гардид ҳисоб. Маҳваш акнун дар раунди сеюм бинед. Маҳваш дар раунди аввал бештар фаъол буд. Ин духтар пироҳани сурх дошта. Дар раунди дуюм ва сеюм 2 манд кам фаъол гардид. Дигар мадори рақобат кардан надорад. Рақиби вай Сафина бошад. Бинед аз шаҳри Исор баръакс дар раунди дуюм ва сеюм бештар фаъол гардид ва кӯшиш карда истодааст ки пешсафиро аз даст надиҳад. Бештар зарба мезанад. Чолукона рақобат мекунад. Ин духтар ҳисоб ҳоло тағйир наёфтааст. 6-2. Улон ҳисоб 6-2 аст. Боз дувор ишора мекунад. албатта Апчаги, Юбчаги 2 маротиба ба ҳадаф расонд ва улгӯ мумтон нест. Зарба зада шуда аз ҷониби Маҳваш ба ҳадаф нарасид. мувозинати масофаи гирифтаи ҳар ду варзишгарони байни рақобаташон наздик аст. Аз масофаи наздик рақобат мекунанд. ҳатто Маҳваш инҷо садо албатта бинагони азиз 3 хол дигар. бинед аз самти паҳлӯ аз канор зарба зада шуд. ҳолати нокдаун аст инҷо. 5-6. ҳолати нокдаун аст. ҳисоб 5-6. 26 сония дигар тахминан боқӣ мондааст. шаш бар шаш. албатта ҳисоб 6-6. инҷо Маҳваш акнун фаъол гардид. дар як фурсати кӯтоҳ тавонист ҳисобро мусовӣ гардонад ва як зарбаи дигар Нерӯчаги аз самти боло ва мутаассифона Маҳваш тасаввур кард ки 3 холи дигар мутаассифона 7-6. 10 сония дигар. акнун барои Маҳваш дигар роҳе нест. тавон ба самти пеш танҳо Нерӯчаги бештар истифода барад ва бештар зарба бизанад кӯшаш ки ҳисобро тағйир. 4 сония, 3 сония, 2, 1. фано 7-6 меҳмонони азиз. ҳисоби 7-6. Содиқ ва Сафина аз шаҳри Исор ба даври ниҳоӣ, ба даври финалӣ вохӯранд.
лаҳзои такрори раунди якум дуюм ва сеюм. албатта خب اکنون بینندگان عزیز باز در وزن جمعی 67 کیلوگرم عبدالسلامова Мунира از شهر دوشنبه با پیروهانی کبود و غنیeva رخشونه از شهر دوشنبه با پیروهانی سرخ аллакай در майдон هستند و ورزشگران اینجا حالتهای ولی سنجشی رو گذرانده ایستادن ضربه‌ها با محافظتچی بدن و با کلو سرپوشو اینچنین برای البته فعالی اسبابی ورزشی نیز ضربه‌ها زده میشن. اکنون آغاز گردید راوند اول میان عبدالسلام Мунира و غنیeva رخشونه 5 بار یک در هول. اینجا حالتی فکر میکنم نکداون بود. البته نه 6 بار یک 7 بار یک البته 7 بار یک Мунира عبدالسلامова از شهر دوشنبه بسیار قوی رقابت کرد. جو پسرکی بسیار دستوریکی زیبا فکر میکنم یا اپاهاش یا مادرش یا اینکه که شخصی نزدیکش رقابت کرده ایستاده است. بسیار شادی سرور دارد این پسرک. البته اوچا جون مادر جون گفته اشاره میکند. هفت بار یک باز بینید با پای چپ اسکانور یوبچاگی بسیار قوی ضربه میزند Мунира عبدالسلامова از شهر دوشنبه باز 8 بار یک البته 9 بار یک فکر میکنم حساب البته با پای چپ با پای راست یوبچاگی اسکانور یوبچاگی 12 بار یک ضربه 14 بار یک فکر میکنم باید раунди аввал ба анҷом расад. албатта барои чӣ не раунди аввал бояд ба анҷом расад чун ҳисоб 17 бар 1 аст. аслан дар теквандо вт дар раунди аввал вақте ҳисоб 12 бар 0 мешавад ва ё 13 бар 1 ва ё 14 бар 2 мешавад вақт ба анҷом нарасида дидорро манъ мекунанд. аз ҳамин хотир манъ кардан чун ҳисоб шумораш бештар аст. دوستان عزیز در رقابت میان Мунира و رخشونه غالبیت نصیب Мунира عبدالسلامова دولت فامیلش به خاطر فرزند خود او در اینجا است دولت مصطفی. خب بینندگان عزیز اینجا البته با سببی دست کشیدنی حریف دست کشیدنی رخشونه غالبیت به عبدالسلامова Мунира داده شده است. شهر دوشنبه ببینید چگونه رقابت کرد. قسمت فینالی وزن 44 کیلو. خب اکنون بینندگان عزیز ورزشگران
ҳолати санҷиширо гузаронданд ва даври ниҳоя сакнун. Даври финали вазни 44 кг Юни Исмоилова Гулшанои аз кишвари Ӯзбекистон бо пироҳани кабуд ва Қодирова Малуҳат аз шаҳри Кӯло бо пироҳани сурх. инҷо зуд ҳисоб тағйир ёфт бинакунед азиз. 0-0, 0-1. Гулшанои аз кишвари Ӯзбекистон ин бону бинед чӣ гуна рақобат 12-1. бо як гардиши зебо боз топ хӯрда зарба зад, ҳисобро тағйир дод. 13-12. Апчаги, Юбчаги аз канор зарба мезанад. ду холи дигари лова мегардад. албатта зуд раунди аввал ба анҷом расид. раунди аввал зуд ба анҷом расид. бинагони азиз, албатта ҳисоб 14-1 дар раунди аввал буд. бинед дар навори такрорӣ Гулшанои аз кишвари Ӯзбекистон пироҳани кабуди штат 3 маротиба нерӯчаги бисёр зарбаи қавӣ бо суръат зарба зад ба рӯи Малуҳат ажгари мо. ҳатто бо даст ҷируги бо дасти рост 2 маротиба ба муҳофизатчии бадан зарба зад. бинагони азиз, акнун худ қазоват кунед. ҳисоб куллан тағйир ёфт дар раунди аввал ва бартарии Қодиров варзишгари бонуи Ӯзбекистони ба даст овард. акнун раунди дуюм аст. ва омодагӣ мебинанд духтарон барои рақобат кардан. Малуҳат Қодирова аз шаҳри Кӯлоб аз кишвари азизамон ҷумҳурии Тоҷикистон каме худро дар ҳолати нуғворис мекунад, чун рақибаш Гулшанои аз ҷумҳурии Ӯзбекистон фаъолона бисёр чолокона рақобатро шурӯъ кард ва бинед бо ҳисоби калон 14-1 раунди аввалро пас сар намуд. акнун Малуҳатро мебояд бештар ҷасурона, нотарсида зарба бизанад, фишор биоварад. қавӣ ирода, бо як иродаи қавӣ хуб ба самти пеш ҳаракат кунад, дифоъ карда, албатта, чун дигар роҳе нест барои худи вай Малуҳат. баъди ин ҷофт дар майдони сеюм бозӣ вазни 29 килограмм Юлдашев Бекзод Ӯзбекистон Наманган. довари марказиро нишон медиҳанд ба мо Андрей Хегай аз кишвари Русия. ин довари дараҷаи байналмилалӣ ва олимпӣ аст. ана ҳамин довар даври ниҳоиро доварӣ мекунад. инҷо боз миёни доварон машварат аст. машварат миёни доварон. хуб, нагони азиз, даври ниҳоӣ аст. вазни 44 килограмм. даври дуюм аст акнун. раунди якум ба босиб 14-1 хотима ёфта буд. раунди дуюм аст. миёни Исмоилов Гулшанои аз кишвари Ӯзбекистон ва Қодирова Малуҳат аз кишвари азизамон ҷумҳурии Тоҷикистон. Исмоилова Гулшанои аз кишвари Ӯзбекистон пироҳани кабуд дорад. ҳисоб боз тағйир ёфт 5-0. нерӯчаги аз самти боло 3 холи дигари лова гардид. 8-0. аз канор зарба мезанад боз нагони азиз. ҳисоб куллан тағйир ёфт. варзишгари бонуи кишвари Ӯзбекистон Гулшанои боз нерӯчаги 11-0. бинагони азиз, варзишгари мо ҳаракат кӯшиш бояд кунад ки ҳадди ақал апчаги ва юбчаги зарбаҳои ба бадан. боз нерӯчаги аз самти боло. ин ҳолат ҳисобида намешавад. 13-0. фикр мекунам бояд ин дидорро манъ кунанд, чун ҳисоб 13-0 аст.
албатта. агар се холи дигар илова кунанд мешавад. 16-0. خب اکنون برمیگردیم باز به رقابت دارد 16-0. 16-0 البته باید این رقابت رو مند کنن. 18-0. 20 فکر میکنم یوبچگی از کنار ضربه زده شد به هدف رسید از جانب گلشنوی. 21-0 بینندگان عزیز این راوند دوم است. ورزشگری کشور ازبکستانی بکشش به برتری کلی رو به دست آورده است. ببینید چگونه رقابت میکند. نیروچگی از سمت بالا تیچگی خواست بسیار ضربه قوی رو اجرا کند اما قریب. باز از سمت بالا آبچگی یوبچگی جیوریگی ژیروگی یک خول با ورزشگری پیراهنی سرخ داشته. 22-1. این هیچ چیز رو تغییر نمیدهد. 20 ثانیه دیگر اگر ورزشگری ما کمی فعالی کند بیشتر ضربه بزند اما از خط باز بیرون اومد. 23-1. البته کمچون از خطی تصویر شده بیرون در اومد. تقریبا 15 ثانیه دیگر باقی مونده است. اینجا تیچگی تقریبا مانند بود با تیچگی این ضربه، یعنی توپ خورده با سوخی پای با درونی داخلی پای ضربه زدن. با همین بینندگان عزیز دوری نهایی وزن 44 کیلوگرم به انجام میرسد. در این دیدار اسماعیل و گلشنی از کشور ازبکستان پیروز میگردد. احسان میکنم. لحظه‌های تکراری راوندی گذشته شده که از 44 کیلوگرم ورزشگران رقابت کردند. بینندگان عزیز باز دوری نهایی دوری فینالی وزن 46 کیلوگرم میانی بانوان دختران است. دوره نهایی است، فینالی است. سفر و خاصیت از شهر حصار با پیراهن کبود و حبیبزاده سمیه از شهر دوشنبه با پیراهن سرخ رقابت خواهند کرد در دوره نهایی. خب اکنون حالت سنجشی رو گذراندن ورزشگران و برای رقابت اول شروع میکنند. هر دو ورزشگر مدعی رقابت هستند. هر دو بانو، هر دو این خانم. سفر و خاصیت از شهر حصار با پیراهن کبود، عبدو حبیبزاده سمیه از شهر دوشنبه با پیراهن سرخ. یکمین ضربه رو خاصیت از کنار یوبچگی ضربه زد. به هدف رسونید. اینجا باز این حالت رخ داد. هر دو ورزشگر فعالانه رقابت کرده ایستادند و هر دو ورزشگر از کشور عزیزمان جمهوری تاجیکستان هستند. این دوره نهایی است، دوره فینالی وزن 46 کیلوگرم. خاصیت پیراهن کبود است، سمیه پیراهن سرخ. از کنار
الگول ممتان ضربه زد و به هدف نرسید. یک ضربه دیگر از بولوی سر بوداست. جیروگی اسکانور ضربه زد و دوباره حساب کرد. 1-0 منافی. البته 1-1 حساب مساوی گردید. حساب مساوی گردید 1-1. این راوندی اول از 30 ثانیه دیگر باقی مانده است برای انجام راوندی اول. ورزشگر اکنون کوشش میکنند که در ثانیه های اخیر یک خل رو به دست بیاورند. برای پیشرفت بودند و البته حساب 2-1. فکر میکنم اینجا حساب 2-2 گردید. باز آسان بینید چگونه شدت میگیرد سبقت این بانوان. 4-3-2-1 و همین حساب مساوی گردید در راوند اول. یک راوند دیگر، دو راوند دیگر ما رو در پیش باز انتظار است. خب اکنون بینندگان عزیز بانوان آهسته آهسته به میدان وارد گردیدند. راوند دوم آغاز می‌گردد. البته این راوند دوم است. وزن 46 کیلوگرم دوری نهایی یعنی فینالی. خاصیت سفر از شهر سور با پیراهن کبود. سمیه عبدالحبیبزاده از شهر دوشنبه با پیراهن سرخ است. هر دو ورزشگر رقابت میکنند. اینجا حالتی چسبیش بود. اسکانور ضربه میزند. با پویروس و канори бадани خاصیت سومیا ضربه زد اما به هدف نرسید. حساب 0-0 است. در اجرای ضربه ها هر دو ورزشگر کم فاول هستند. البته به هر دو ورزشگر دوبار کمچون یعنی اوگوی بود و یک خلی به یکدیگر گذاشتند. دوباره اشاره میکند که بیشتر فاول باشید. البته بیشتر ضربه بزنید. چولوکی فауلی رو از دست ندید اشاره میکند. البته 2-1 2-2 نه اینجا باید 2-1 باشه. 2-1 به نفع ورزشگری پیراهن فکر میکنم سرخ. البته بله سومیا جیروگی ضربه رو یعنی با دست به بدن زده بود. البته 2-1 اسکانور بینید باز با دست جیروگی 3-2. البته به هر دو ورزشگر گلگزاری کرده شد. رابی ورزشگر پیراهنی کبود داشته خاصیت اشاره میکند که به بالای سر ضربه بزن. Дасилос 35-3 35-3 Дасилос Джируги از جانب خاصیت سفرова 35-6 نه اینجا چرا یک خوری ایلوواگی گذاشتن برای سومه عبدالحبیبزاده. باید تغییر بدهند.
албатта шаш барси. خب 15 ثانیه دیگر باقی مونده است. این دور نهایی است مهمان عزیز. دور فینالی است. 6 بار 5 گردید حساب و بسیار ضربه ناگوار نامناسب از جانب خاصیت سفر وضع شد. 10 ثانیه دیگر باقی مونده است برای انجام راوند دوم. 7 بار 6 از کنور ضربه میزند. خاصیت تلاش می‌ورزد که یک خالی دیگر رو به دست بیاورد و پیروز بگردد در راوند دوم. 7 بار 7 و با همین البته با همین با حسابی عمومی راوند 2 بار 0 خاصیت سفر و پیروز گردد از شهر حصار. از شهر حصار خاصیت سفر و وزن 46 کیلوگرم قهرمانی یکمین مسابقه بین‌المللی اوید با تایکواندو وت برای دریافت جام رئیس شهر دوشنبه و سر می‌کند. اکنون مهمان عزیز وزن 49 کیلوگرم است. دور نهایی دور فینالی است میان алиназар و نورینا از ولایت مختار کوهستان بدخشان با پیراهن کبود و ماریا پالتارکووا از شهر دوشنبه با پیراهن سرخ. این دور نهایی است. فینالی است مهمان عزیز. اکنون میان دختران رقابت شروع می‌گردد. раунди аввал оғоз гардид. акнун раунди аввал оғоз гардид. асканор нерёчаги асканор ва ҳамо ба ҳадаф нарасид мутаассифона аз ҷониби мария палтаракова аз шаҳри душанбе. нурина алиназарова аз вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон бошад. дар канор низ кӯшиш карда истод биёд эҳтиёткорона рақобат мекунад ва аз зарбаҳои мария фирор карда истодааст то ки омодагӣ бинад, дифои қавӣ нигоҳ дорад ва зуд зарба бизанад. инҷо як албатта ҷируги зарба будааст дар иҷрои мария ба ҳадаф расид ва як хол гузоштан ҳисоби 1 бар 0 гардид. ин раунди аввал аст. 2 бар 0 ба хотири нурина аз хатти тасвиршуда берун баромаданаш камчон огоҳӣ дода шуд ва як хол ба мария босода шуданд. ҳисоб 2 бар 0 гардид. боз як холи дигар фикр мекунад. 3 бар 0 албатта ҷируги зарба будааст ва ҳисоб 3 бар 0 гардид. нерёчаги аз самти боло ва мутаассифона ба ҳадаф нарасид. боз ҷируги боз зарба будааст. боз ҷируги боз зарба будааст. 4 бар 0 мебуд. ҳама зарбаҳои боз ҷируги, ҳама зарбаҳои мария зарбаҳои дасташ аст. ҷируги зарба будааст. як хол аст мемагони азиз. зарба бо пой ба бадан 2 хол аст. зарба бо пой ба сар 3 хол аст. ҳоло ҳисоб 4 бар 0. 10 сония дигар боқӣ мондааст барои анҷоми раунди аввал. 5 сония дигар. 2-1 ва бо ҳамин раунди аввал ба анҷом расид ва дар раунди аввал мария палтаракова пешраф аст.
Мария Полторакова аз шаҳри Душанбе пешсаф аст. акнун раунди дуюм зуд оғоз мегардад. варҷгарон чолокона ба майдон ворид мешаванд ва дувори марказӣ албатта дидорро шурӯъ мекунад. Мария Полторакова аз шаҳри Душанбе бо пироҳани сурх, Нурина Алиназарова аз вилояти Мухтори Кӯҳисони Бадахшон бо пироҳани кабуд. боз як холи дигар аз ҷониби Мария. боз ҷируги, боз як ҷируги буд аст. инҷо ба филм як тактикаи хоси худро пеша кардааст. Мария танҳо буд аст, зарба мезанад ва бо пои рост Гулгул Мумтон ба сар зарба зад. се хол бо пои рост ба сари рақибаш зарба зад ва се хол ба дасту Вайсов. 5-0 аст. Асан Нурина низ дар канор набуд. бинед як зарба бо пой Улгул Мумтон зарба ба рӯй аст, ба канори рӯй бо пои чап ва бо пои рост. се хол аст. ҳисоб 6-3 гардид. инҷо ҳама мухлисон садо баланд мекунанд, самимона мухлисӣ мекунанд ба рӯи ҳарду варзишгар, ба рӯи ҳарду ин бону, чун даври ниҳоӣ аст, даври финали аст. вазни 49 килограмм. ҳоло ҳам ҳисоб 6-3 аст ва як холи дигар фикр мекунад ҷируги, аммо ба ин нобат нагирифтанд дар иҷрои Мария бо эҳтиёткорона. бинед боз як зарбаи дигар. Нурина афсӯс мехӯрад. дар рақобат афсӯсхӯрӣ нест. дар рақобат танҳо ба пеш ҳаракат, зарба, дифо, ҳушёрӣ, чолокӣ, чобукӣ бояд бо худ бояд бошад. Нурина аз вилояти Мухтори Кӯҳисони Бадахшон. Асон 6-6 боз зуд бинед. Мария инҷо боз бинед ҳисоб зуд 6-6 гардид. Мария бо як зарбаи қавӣ апчак ҳисобро тағйир дод. албатта Мария пирӯз гардид. дар вазни 49 килограмм дар якумин мусобиқаи байналмилалӣ оид ба теквондо ВТ барои дарёфти ҷоми раиси шаҳри Душанбе қаҳрамон гардид. асан мехонем. акнун мегӯни азиз вазни боз 49 килограмм даври ниҳоӣ аст миёни бонувон. Қосимова Суман аз шаҳри Душанбе. акнун пеш аз оғози раунди аввал варзишгарон албатта бинед зарба ба намо сарпӯш, кӯлоҳҳо ва муҳофизатчии бадани худ зарба мезананд барои фаъол будани аз санҷиш гузашта, чун маҳаки асосии яъне зарбаҳои задаи онҳо вақти холгузорӣ мешаванд аз ана ҳамин асбоби варзишӣ ки дар кӯлоҳ ва бадан муҳофизатчӣ гузошта шудааст яъне иҷро карда мешавад. раунди аввал оғоз гардид. даври бозниҳоӣ аст. Қосимова Суман аз шаҳри Душанбе пироҳани кабуд ва Дилнозаи Ҳикматулло аз шаҳри Кӯлоб бо пироҳани сурх. Dushanbe
ҷируги як зарба бо дасти рост ва бо пои рост юбчиги Асканор хост зарба бизанад, аммо ба ҳадаф нарасид. идома дорад рақобат аз маркази майдон. бо ҳисоб мусови аст 0-0. раунди аввал аст. 1 дақиқаву 20 сония дигар. инҷо 3-0. албатта нерӯчаги ва Улгул Мумтон Асканор бо поирост зарба зад. Дилноза Ҳикматулло аз шаҳри клуб 6-0 бо 3 холи дигар. албатта зарбаҳояш қавӣ ҳастанд. чобук аст ин духтар аз шаҳри Кулоб. мухлисони из Кулоб гуфта ишора мекунанд. мухлисони шаҳри Душанбе нест, дар Канор нестанд. онҳо низ бинед дастгирӣ мекунанд. ҳар ду варзишгар бисёр чобукона рақобат мекунанд. нерӯчаги аз самти боло зада шуд ва ба ҳадаф нарасид. ҳисоб 6-0 аст. ҳоло тағйир наёфтааст ба нафи варзишгари пироҳани сурх аз шаҳри Кулоби ҷумҳурии азизамон Тоҷикистон. ин ҳар ду боно аз кишвари азизамон Тоҷикистони диларо ҳастанд. довар каме нигоҳ дошт рақобатро. муваққатан рақобатро нигоҳ доштанд. ҳакум ягони азиз бинед зуд рақобат идома дорад. 7-0 гардид ҳисоб ва ҳола пешсафӣ насиби давлат ва ситора. албатта Дилноза Ҳикматулло аст аз шаҳри Кулоб. як зарбаи дигар бо пои чап Асканор бо пои рост аз самти боло. бинед нерӯчагиро истифода мехоҳад бештар нерӯчагиро истифода барад, чун нерӯчаги зарбае аст ки бисёр мувофиқ аст барои варзишгарони чоло. раунди аввал ба анҷом расид ба нафи варзишгари пироҳани сурх Дилноза Ҳикматулло аз шаҳри Кулоб. интизори раунди дуюм мешавем. албатта акнун раунди дуюм оғоз мегардад. ягони азиз раунди дуюм оғоз гардид акнун. раунди аввал ба ҳисоби 7-0 ба нафи варзишгари пироҳани ҳисобдошта аз шаҳри Кулоб Дилноза Ҳикматулло буд. Дилноза ҳоло ҳам фаъол аст. бинед аз маркази майдон рақобат мекунад.
یعنی حالا در مرکز میدان است با خفو خب با دیفون نمیگذارد. نیریو چاگی است سمت پیش اینو آب اولیگی ایسلو مخ از سمت بولو یعنی پارتوفتا ضربه زدن است. اینجا چاگی و چاگی از کنار آب چاگی و یوب چاگی. اینجا بسیار متاسفانه بینید در راوند دوم اینجا پیشرفت باز قاسمова Суман از شهر دوشنبه فاولتر است. 4-1 гардид ҳисоб дар раунди дуюм ва акнун Дилнозаро мебояд бештар талош варзад ҳисобро тағйир бидиҳад. ҳисоб 4-1 акнун барои Дилноза хоҳад ки агар дар раунди дуюм яъне дидорро бо пирӯзӣ анҷом бидиҳад бояд дар даври дуюм дар раунди дуюм бояд фаъол бошад, пешсаф бошад, бартариро ба даст биёрад. аммо бинед ҳисоб баръакс аст. 6-1 ба нафи Қосимова Суман аз шаҳри Душанбе. 40 сония дигар 6-3 гардид. Юбчаги иҷро кард ва ду хол ба даст овард. Дилноза 25 сония дигар тақрибан боқӣ мондааст. 25 сония дигар тақрибан боқӣ мондааст ва албатта 6-3. 6-3. 10 сония дигар. хуб агар 6-3 хотима ёбад ҳисоб мусовӣ мегардад. меҳмони азиз نیرو چاگی از سمت بالا البته نه بعد از انجام ضربه خواست بزند اما نه. حساب مساوی است اکنون 1-1. یک راوند دیگر ما رو انتظار است. یک راوند دیگر. خب اکنون راوندی آخران است. راوندی سیوم است برای هر دو این بانو این دختران. دور نهایی یعنی دور فینالی است. وزن 49 کیلوگرم. Қосимова Суман аз шаҳри Душанбе бо пироҳани кабуд ва Дилноза Ҳикматулло аз шаҳри Кӯлоб бо пироҳани сурх рақобат мекунанд. майдони сеюм бори ҷуфт тайёрӣ мекунанд. ҳисоб 0-0 аст. бо пӯи рост аз канор зарба мезанад инҷо Суман. 1 дақиқаву 30 сония дигар боқӣ мондааст. албатта бинед огоҳӣ камчон дода шуд ба Суман ва 1 хол ба Дилноза. 1-0 дар раунди сеюм. Як бар 0 аст раунди сеюм. анафи варшгари пироҳани сурх Дилноза Ҳикматулло аз шаҳри Кӯлоб. асон Суман инҷо бинед бо як
ҷаҳиши зебо як суръати баланд инҷо ҷируги зарба бо дастро қавӣ зад ва ҳисобро тағйир дод 1-1 мусови. хуб барои як асан инҷо боз бинед ҳисобро тағйир 2-1 бо дасти рост ҷируги зарбаро қавӣ зад ба бадан ва ҳисоб 2-1 намуд. 40 сонияи дигар акрон кӯшиш мекунад. 5-1 се холи дигарро ба даст овард Суман бо пироҳани кабуд дошта чун зарбаи улгул мумтонро истифода бурд аз канори рӯй зарба зад ва се холи дигарро ба даст овард 5-1. ҳоло ин охири кор нест барои Дилноза Ҳикматулло чун бинед дар 20 сония ва дар 15 сония метавон ҳисобро куллан тағйир дод. Шаш бар як. акнун дифоъ мекунад Суман пирони кабуд дошта 5 сонияи дигар бояд дифоъ кунад барои пирӯз гардидан барои қаҳрамон гардидан дар мусобиқоти байналмилалӣ ба теквондо ВТ барои дарёфти ҷоми раиси шаҳри Душанбе. ҳамин тавр низгашт бинагон аз табрик мегӯем аҳсан мегӯем ба ин бону дар вазни 49 килограмм Суман Қосимова тавонист пирӯз бигардад. хуб акнун ягони азиз боз даври ниҳоии вазни 57 килограмм аст даври финалӣ миёни Оимат ва Муниса аз шаҳри Душанбе бо пироҳани кабуд ва Майрам Мирзозода аз шаҳри Душанбе бо пироҳани сурх хуб дар майдон ҳастанд рақобат мекунанд. хуб мутаваҷҷеҳ мешавем ба ин рақобат. Муниса инҷо бинед бисёр бо як хусусияти хоси бисёр зебо бо силсила зарба бо пӯи рост ҳарифро дар ҳолати ногувор гузошт, аммо новбаста аз оне ки ба ҳадаф нарасиду холгузорӣ карда нашуд бисёр як услуби як зебо рақобатро шурӯъ кард ин духтар. Оимат ва Муниса аз шаҳри Душанбе бо пироҳани кабуд боз ан ҳамон ҳолатро ин ҳолат барои рақибро парешон сохтан аст. ҳолати накдаун бинагони азиз ва як хол на ҳолати накдаун низ набуд. чаро як хол гузоштан инҷо муаммо аст. ду бар як 3-1 албатта ба хотири фирор албатта ман ками фаромӯш кардам чун дар оғози барои чи як хол додан на ҳолати накдаун буд ва на ҳолати бисёр муҳим аз хат аз ҳамон ҳолат хати тасвиршуда берун ки баромад ва аз ҳамин хотир ва ҳам боз ба замин афтид ба ҳамин хотир як хол дода шуд. унҷо зарба набуд. 3-0
ҳисоб 3-0 аст. Юбчаги Асканор бо зарба мезанад Муниса. эҳтиёткорона Марҷгарон. Асон Майрам Юбчаги Асканор зарба заду рақибро дар ҳолати ногувор гузошт. Бисёр олӣ. ҳола ҳам ҳисоб 3-2 аст. боз 4-2. яъне вақти зарба агар ба ҳадаф нарасад, он ба замин биафтад, як хол ба Барҷгар дода мешавад. хост инҷо нерӯчаги аз самти боло зарба бизанад ва аммо натавонист ин корро бикунад ва раунди аввал бо ҳамин ба анҷом мерасад. албатта ин даври финалӣ аст. боз биногон аз вазни 57 килограмм. خب مربیون با شاگردانشان مشورت کرده ایستادند برای آغاز راوندی دوم. پیش از آغاز راوندی دوم آنها بینید توصیه و نقشه نوی را پیشنهاد میکنند برای باز قوی‌تر، پرقوت‌تر، چابکتر، چالوکتر رقابت کردن. الکی پیشنهاد کردند. در راوند اول حساب 1-0 است. البته در راوند دوم البته راوند یکم حساب 4-2 به نفع پیراهن کبودشتا اومد و مونیسا بود از شهر دوشنبه. پیراهن سرخ میرزاده مریم است. اون از شهر دوشنبه است. بسیار احتیاطکارانه و نازکانه و یک لطافت و نزاکت سبقت کرده ایستادند این دو بانو، این دو خانم. гарчанде ки агар варзишгар ҳам бошанд, ҳирфаӣ ҳам бошанд, лекин онҳо зан ҳастанд, ҷинси латиф ҳастанд, мисли гул нозук ҳастанд, аммо бинед боз чӣ гуна рақобат мекунанд. бисёр суръати тез, баланд доранд. се хол. албатта шумо агар пайхас бурда бошед, бинед Улгул Мумтон ин зарба аз канори рӯй аст. Оймат ва Муниса ин зарбаро бинед ба ногаҳ ба канори рӯи рақиб Майрам зад ва ҳисобро 4-0 намуд. ин бисёр бо суръати баланд ва нобаҳангу ба ногаҳ рух дод. суръати бисёр баланд дорад пойҳои ин духтар, пирвани кабо дошта. Муниса Ойматова. 40 сония дигар боқӣ мондааст тахмина. ҳисоб 4-0. Муниса намегузорад рақибро ба худ наздик бишавад. ҳам дифоъ мекунад, ҳамзамон ҳам фишор меорад, ҳуҷум мекунад, зарба мезанад. бинед Юбчаги аз канор зарба мезанад. тақрибан 15 сония дигар боқӣ мондааст. албатта 6-0. 5 сония дигар. 6-1. албатта рақобат накардан. зарба бо гардиш. ҳасан дар ин вазн, вазни 57 килограмм. Муниса Ойматова.
Ergashev. Ergashev. Hakem Nidali. خب اکنون با یک تبسم زیبا با یک چهره بسیار سیمای عالی و زیبا با یک لطافت خنده صمیمی به میدان وارد گردید سفینه صادقова از شهر حصار رقیبش باشد باقی و نصیبه از شهر دوشنبه است. حقیقت بانوان مثل گل نازک هستند، لطیف هستند، زیبا هستند، اما بینید باز در میدان مثل گردآفرید چابک و چالاک و قوی پیکر هستند. بینید چگونه رقابت میکنند. آهو سه خول فکر میکنم اما نه بینابد نگرفتن. اینجا نصیبه باقی و با پیراهن کبوت است، صادق و سفینه با پیراهن سرخ. راوندی اول است. وزن 67 کیلوگرم даври ниҳоӣ аст миёни ин бонувон. аз самти бо пӯи чап юбчаги аз канор зарба зада шуд. ду хол ба насиба боқива гузошта шуд. ҳатто садои зарба бинед чӣ гуна баланд ба гӯш расид. як дақиқаи дигар боқӣ мондааст. тахминан ҳисоб 2-0 аст. вазни 67 килограмм даври ниҳои финалӣ. 3-0 боз Улгул Мумтон. зарба Улгул Мумтон аз канор бо пӯи рост ба рӯй, яъне 3 хол аст. 6-0. яку як бора бинед. як хол аз зарбаи ҷируги зарбаи даст ва 3 хол аз зарбаи Улгул Мумтон, зарбаи пой ба сар. Шаш бар 0 ҳоло 7-0 боз ҳисоб. албатта 15 сонияи дигар با 5 ثانیه دیگر باقی مانده است برای انجام راوند اول. حساب 7-0 است به نفع ورزشگر پیراهن کبود از شهر حصار. البته معذرت میخوام 7-0 به نفع ورزشگر پیراهن کبود از شهر دوشنبه است. نصیبه باقی یک راوند دیگر باقی مانده است. خب اکنون یک راوند دیگر است، دو راوند دیگر است، یعنی در عموم 3 راوند منتظر می شویم. خب ягони азиз раунди дуюм оғоз гардид. дар раунди аввал 7-0 ба нафи варзишгари пирҳони кабуд. хоб Содиқова, яъне боқива Насиба аз шаҳри Душанбе буд. ва бинед боз Насиба пештаф аст дар раунди дуюм. ҳисоб 3-0 аст. як зарбаи дигар бинед. бо дасти чап ба бадан ҷируги зарба зада шуд. аммо на, як холро ба рақибаш Сафина Содиқова аз шаҳри Ҳисор дод. рақобат идома дорад.
зарба аз Канор. албатта хуб рақобат идома дорад. албатта ин раунди дуюм ҳисоб 4-1 ҳисоб 4-1 5-1 гардид. бо дасти чап ҷируги бабадан зарба зад. насиба боқӣ ва шаҳри душанбе, аммо холгузорӣ нагардид. шояд зарбааш на он қадар қавӣ буд, яъне дақиқ набуд. улам 5-1 аст. тақрибан 40 сония дигар боқӣ мондааст. 8-1 бинед, 1-1 бора 3 холи дигар. ситонида шуд, фикр мекунам. 1 хол дигар ба рақибаш Сафина Судиқова дода шуд. аз ҳолати клинч инҷо Юбчаги ва Апчаги аз Канор зарба мезананд. 8-2 ҳисоб. ва акнун боз мунтазир мешавем. инҷо фикр мекунам эътирози довари чаро кортҳоро пешниҳод намекунанд. ман бинагони азиз, ин мусобиқоти байналмилалӣ аст, яъне вороди дарафти ҷомеияи шаҳри Душанбе. инҷо бояд кортҳо аз ҷониби доварон, мураббиён, яъне эътироз шавад, пешкаш гардонанд. барои як мартиба зарбаро дидан чаро пешниҳод намегардад? ин муаммо аст. вақте доварро мураббӣ даъват мекунад, довари марказиро бояд кортро пешниҳод кунад. вақте кортро пешниҳод намекунад, довари марказӣ бояд огоҳӣ, яъне камчон огоҳӣ диҳад. албатта бо ҳамин нагони азиз бо ҳисоби дар раунди умумӣ бо ҳисоби 2-0 боқӣ ба насиба аз шаҳри Душанбе пирӯз гардид. акнун ягони азиз ҷуфти охирон дар вазни ҷамъи 67 килограмм. ин худ албатта ин рақобати ниҳоӣ аст. акнун рақобати даври финалии ҷамъи вазни 67 килограмм миёни Раҷаб ва Муаттара аз шаҳри Душанбе бо пироҳани кабуд ва Абдусаломова Мунира бо пироҳани сух аз шаҳри Душанбе. ҳарду варҷигар. даври ниҳоӣ аст. имрӯз яъне рақобати бонувон ба анҷом мерасад баъд аз ин дидор. албатта қисмати финалӣ. раунди аввал оғоз гардид. оҳиста оҳиста чаро ман фикр мекунам шояд маслиҳат карда бошад, ин гуна сабқат мекунанд. Мунира Абдусаломова рақиби пештараашро бо силсила зарбаҳояш қариб буд ки шикаст бидиҳад, яъне аз ҳуш берун созад ва нокаут бифиристад. инҷо бошад оҳиста оҳиста рақобат мекунад. нозукона чаро муаммо аст. довари марказӣ бояд сади роҳи ин гуна рақобат шавад. Нейручаги аз самти боло. инҷо аллакай пайхас мегардад ки ин ду варҷигар каме оҳиста оҳиста рақобат мекунанд. 3-0
шояд мудира намехоҳад ки рақибашро бо зарбаҳои қавӣ ва сахташ яъне дучори ва намехоҳад ки осеб бардорад ҳамсабақаш. 6-0. شش بر صفر راوندی اول است. 6-0 اینجا دور نهایی است میگویم عزیز، اما این دو بانو این دو خانم وزن جمعی 67 کیلوگرم نه اونقدر جدی سبقت کرده ایستادند. دوار باید البته به هر دو ورزشکار ишора кунад. Албатта раунди аввал ба анҷом расид бо ҳисоби 6-0 ба нафи Мунира Абдусаломова. Tamam şimdi. خب راوندی دوم است اکنون در حال 3-0 گردید. اکنون کمی اکنون جدی‌تر رقابت میکنن این دو بانو، این دو خانم. البته البته اکنون 8-0 گردید. باز همون حالت است فکر میکنم. اینجا احترام سبقت است، نباید این گونه باشد. 8-1 اینجا باید رقابت کنن خانمان، جدی باید رقابت کنن. هشت بر یک. 8-1 در این دیدار به نفع ورزشگر پیراهن سرخ عبدالسلام منیره از شهر دوشنبه. هشت بر یک است. ولو خواست اینجا نیروچگی از سمت بالا ضربه بزند. تقریبا 15 ثانیه دیگر باقی مانده است. از سمت بالا پنج ثانیه دیگر. البته 9-1 2-1 با همین این دیدار به انجام میرسد و در این در وزن جمعی 67 کیلوگرم منیر عبدالسلامова پیروز میگردد. مبارک باشد.
خب در میدان مهمانی عزیز خب وزن 20 کیلو است، وزن 20 کیلوگرم. رقابت کودکان یعنی نورسان умаров محمد از شهر حصار و میروف بیلول از شهر کولوب رقابت میکنند. ورزشگران 3-0 زود حساب تغییر یافت. 3-0 حساب زود تغییر یافت و ببینید محمد عمرов فاول است، زود ضربه میزند و میروف بیلول از شهر کولوب نیست. در кануни замон محمد اینجا عمرов محمد 0-0 боз 10-0 кӯдакон бисёр лаёқати хуб доранд. зарбаҳои танҳо мустақим апчаги дар иҷрои муҳаммад аст. умаров 10-3 нерёчаги аз самти боло аз канор 12-3 15-3 ва бо ҳамин фикр мекунам раунди аввал бояд ба анҷом мирасад. албатта албатта инҷо умаров муҳаммад аст аз шаҳри ҳисор бо пироҳани сурх ва ҳамадзода толибов шаҳрон аз бухоро 1-0 албатта дар раунди аввал аз шаҳри бухоро аст. бухоро ӯзбекистон хуб акнун такрори раунди аввал аст бар иҷрои толибов шаҳрон ва умаров муҳаммад. албатта баъд аз ин дидор бояд омодагӣ бинанд варзишгарон. миров билол аз шаҳри кулоб ва исматов муҳаммадалӣ аз ҷумҳурии ӯзбекистон бухоро 15-0 акнун анҷом меёфт мегони азиз. албатта бо ҳисоби калон пирӯзиро дар ин дидор толибов шаҳрон ба даст овард. асан мехонем ин варзишгар. خب در میدان میروف بیلول از شهر کولوب از جمهوری تاجیکستان با پیراهن کبود، اسماتов محمدعلی از جمهوری ازبکستان بخارا با پیراهن سرخ رقابت کرده ایستادند. ورزشگران در مرکز میدان هستند. حساب 4-3 6-4 با نفع اسماتов محمدعلی. این وزن 20 کیلوگرم است بینگونی عزیز. میانی کودکان و نوسان رقابت شروع گردیده است و راوند اول است. 9-4 манафи исматов муҳаммадалӣ аз бухоро бо пироҳани сурх
рақобатро шурӯъ кардан варзишгарон. 13 бар 5. 13 бар 5. Бинед бисёр тез бо суръати баланд. 16 бар 5. аллакай ҳисоб бинед бештар гардид. инҷо акнун ин варзишгар ашк мерезад. ашки шудӣ. албатта ин варзишгар каме ашк мерезад. албатта тоқати мадори дигар рақобат кардан фикр мекунам надорад. албатта дар ин дидор хуб дар ин дидор исматов муҳаммадалӣ аз бухоро пирӯз гардид. хуб барои ба майдон баромадан омодагӣ мебинанд. боз дар вазни 26 килограмм аҳмадзода анвар. аҳмадзода анвар аз ноҳияи файзобод. хуб дар майдон аҳмадзода анвар аз ноҳияи файзобод ҷумҳурии тоҷикистон ва муҳаммадов муҳаммад қодир аз ҷумҳурии ӯзбекистони бухоро хуб ба майдон ворид мешаванд. дар майдони марказӣ интизор мешавем. вазни 26 кг. хуб дар майдон акнун ягони азиз аҳмадзода анвар аз ноҳияи файзобод аз ҷумҳурии тоҷикистон ва муҳаммадов муҳаммад қодир бо пироҳани сурх аз бухоро аз ҷумҳурии ӯзбекистон сабқат мекунанд. пироҳани кабуд аҳмадзода анвар аз ноҳияи файзобод аз ҷумҳурии тоҷикистон бо пироҳани кабуд аст. албатта бо пироҳани сурх аз бухоро аз кишвари ӯзбекистон муҳаммадов муҳаммад қодир сабқат хоҳад кард. ҳолати санҷишӣ аст. вазни 26 килограмм. ёдовар мешавам ки якумин мусобиқаи байналмилалӣ оид ба теквондо вт барои дарёфти ҷоми раиси шаҳри душанбе аст дар қасри теннис ва маҷмӯи варзишии обӣ. хусусан дар шаҳри душанбе гузашта истодааст ин чемпионати бонуфус. бо шукр. хуб рақобат шурӯъ гардид. ҳолати клинч аст. албатта часпиш дар рӯи наврасон кӯдакони хурдсол бинед чур бо суръати баланд сабқат мекунанд рақобат мекунанд онҳо. зуд ҳисоб 1-0 гардид. 30 сония дигар боқӣ мондааст дар раунди аввал. پنج بار 0 حساب گردید. خب با نفی محمدов محمد از بخارو البته محمدов محمد قادیر در راوند اول با حسابی 5 بار 0 پیشرفت گردید. ورزشگر محمدов محمد قادیر از کشور ازبکستان. لحظوی تکروری راوندی
аввал. хоб акнун варзишгарон барои овози раунди дуюм ба майдон ворид мегарданд. бори дигар такрор мекунем. вазни 26 килограмм аст. кӯдакони хурдсол наврасон рақобат карда истоданд. аҳмадзода анвар бо пироҳани кабуд аз шаҳри албатта аз ноҳияи файзободи кишвари азамон ҷумҳурии тоҷикистон ва муҳаммадов муҳаммадқодир аз бухоро аз кишвари ӯзбекистон бо пироҳани сурх. мусобиқаи байналмилалии оид ба теквондо вт аст барои дарёфти ҷоми раиси шаҳри душанбе. ёни ҳамин инҷо ин хурдсол ин наврас ками лад бардоштааст. дасташ осеб бардошт. аз ҳамин хотир камеам ашк мерезад. фикр мекунам дигар идома дода наметавонад инҷо. шояд агар духтор иҷоза бидиҳад идома медиҳад рақобатро. албатта 3-0 аст ба нафи варзишгари пироҳани сурх. инҷо бояд гардиши бисёр олӣ зарба зад, аммо аз хати ишорашуда берун баромаду як холи дигар зам гардид ба рақиби варзишгар. ҳисоб 7-0. 7-0. варзишгар аз кишвари ӯзбекистон аз бухоро муҳаммадов муҳаммадқодир бинед чуна олӣ рақобат мекунад бо як техникаи суръати баланд. қавӣ устувор рақобат мекунад ин варзишгар. албатта 8-0. 7 сония дигар боқӣ мондаст. баъзе зарбаҳояш дар ҳаво муаллақ мемонанд. бисёр олӣ. ҳатто бинед бо як гардиши зебо 10-0. 2 сония дигар 11-0. на дигар фикр мекунам дигар зарурат надорад барои идомаи рақобат. бо ҳисоби раунди умумии 2-0 муҳаммадов муҳаммадқодир аз кишвари ӯзбекистон аз бухоро пирӯз гардид. хуб акнун баъд аз ин рақобат боз дар вазни 26 килограмм зори исмоил аз ноҳияи файзобод ва сатторов эркин аз шаҳри бухтар ба майдон хоҳанд баромад. варзишгарон мутаваҷҷеҳ бошед. лаҳзаҳои такрори ҷуфти ба анҷом расида. хуб бинандагони азиз боз вазни 26 килограмм аст. мо аллакай таъкид кардем, такрор кардем. зоири исмоил аст аз ноҳияи файзобод бо пироҳани кабуд. сатторов эркин бо пироҳани сурх аз бухтар. ҳарду варзишгар омода ҳастанд. вазни 26 килограмм аст. аллакай ба кӯло сарпӯш ва муҳофизатчии бадан зарба задан. яъне он фаъол аст. омодаи рақобат ҳастанд ҳарду варзишгар. наврасон кӯдакон аст. рақобат миёни ин дустроякон. се барсиф неручаги 3-0 ҳисоб 6-3 6-3 9-6 мегонад. бинед неручагиро бештар бинед чӣ гуна истифода мебаранд варзишгарон. асан улгул мумтон 2 зарба аст. 12-7 ба нафи варзишгари пироҳани кабуд. зоири исмоил аз ноҳияи файзобод қавӣ рақобат мекунад ин варзишгар. аз канор зарба мезанад. хуб бо як чархиш юбчаги апчаги аз зарбаи мустақим.
Юбчаги, Нейрочаги аз ҷониби Саторов Эркин 15-10 ҳисоб. Тақрибан 17 сония дигар боқӣ мондааст. Инҷо ишора мекунад варзишгари пироҳани кабуд дошта. Нузба 19-13 аллакай ҳисоб тағйир ёфт. Нузда бар 14, 22 бар 14. ва раунди аввал бо ҳамин ба анҷом мерасад. хуб акнун ҳоло ҳам вазни 26 килограмм аст. Дар майдон Зоири Исмоил, Нояи Файзобод бо пироҳани кабуд, Саторов Эркин, Шаҳри Бохтар бо пироҳани сурх. Раунди дуюм аст акнун. бо бартарии куллӣ дар раунди аввал бо ҳисоб 22 бар 17 пироҳани кабуд Зоири Исмоил пешсаф дар раунди аввал. Танҳо акнун ин раунди дуюм аст. танҳо 1 дақиқа дода мешавад барои варзишгарон. Абчаги ва Юбчаги бештар истифода мебаранд. Писарон, яъне наврасон, кӯдакон бисёр фаъол ҳастанд, чолок ҳастанд, суръати баланд доранд зарбаҳояшон. Ду маротиба Нейрочаги дуюмаш ба ҳадаф расид ва 4 бар 0 гардид. ҳисоб Нейрочаги дар иҷрои Саторов Эркин аз Бохтар рақобати қавӣ нишон медиҳад ин варзишгар. албатта бинед ҳисоб зуд 4 бар 3 гардид. Тағйир ёфт. инҷо албатта ба истидо шидкӣ мегӯянд. Албатта ҳамун муҳофизатчии пои варзишгар Зоири Исмоил каме ноҷоз шуда буд, вале зуд ҳолатро бартараф кард ва рақобат идома дорад. 10 сония дигар тақрибан 6 бар 4. аҳсан 6 бар 4, 7 бар 4. Нейрочаги аз самти боло боз 10 бар 4. боз 3 сония дигар. инҷо фикр мекунам 11 бар 4 албатта бо бартарии куллӣ дар ин дидор бо ҳисоби 2 бар 0 дар раунди умумӣ Зоири Исмоил пирӯз гардид. интизори вазни 32 килограмм акнун мешавем. Саидов Муҳаммад аз Нояи Ҳамадонӣ, Ҷумҳурии Тоҷикистон бо пироҳани кабуд ва Мирҳамидов Абдуллоҳ аз кишвари Ӯзбекистон, шаҳри Тошканд.
خب در میدان اکنون یگان عزیز سعید محمد از نوع حمدانی از جمهوری تاجیکستان با پیراهن کبود و میر حمیدов عبدالله از کشور ازبکستان شهر تاشکند با پیراهن سرخ. Саидов Мухаммад дар майдон аст бо пироҳани кабуд аз кишвари Завун Тоҷикистон ва Мир Ҳамидов Абдулло аз кишвари Узбекистон бо пироҳани сурх рақобат мекунанд. Ҳисоб аллакай 4-3 гардид ба нафи варзигари кишвари мо аст. 6-4 тағйир ёфт. 3 холе 2 холаи дигар ба даст овард варзигари кишвари Узбекистон низ Мир Ҳамидов Абдулло. Ну бар 4 гардид ҳисоб. ҳисоб 9-4 гардид. ҳолати клинч аст. албатта инҷо ҳисоболо ҳам 9-4 аст. вазни 32 килограмм аст. вазни 32 килограмм аст миёни наврасони кӯдакон. албатта барои дарёфти ҷоми раиси шаҳри душанбе мусобиқаи якумин мусобиқаи байналмилали оид ба таеквондо вт аст ки сабқат мекунанд. барои даври ниҳоӣ аст. раунди аввал ба анҷом расид ва бо ҳисоби 9-4 варзишгар аз кишвари Узбекистон аз шаҳри Тошканд Мир Ҳамидов Абдулло пирӯз аст. Асан инҷо бинед чӣ гуна зарба мезанад аз самти канор. зарба Улгул Мумтон қавӣ ба ҳадаф расид аз ҷониби варзишгари мо. бинед варзишгари мо сараввал зуд оғоз мекунад, зарба мезанад, пешсаф мешавад ва баъдан варзишгари кишвари ӯзбекистонӣ бартариро ба даст мегирад. 3-3 гардид. бинед кулан тағйир ёфт ҳисоб 6-3. ҳисоб боз кулан тағйир ёфт 6-3 ба нафи варзишгари ӯзбекистонӣ Абдулло Мир Ҳамидов ки пироҳани сурх дорад. ҳолати часпиш аст 7-3. боз бо варзишгари ӯзбекистонӣ пешсаф аст бо ҳисоби 7-3. каме таваққуф мекунанд варзишгарон. хуб варзишгари мо фишор меорад, ҳуҷум мекунад. Саидов Муҳаммад аз ноҳияи Мадонӣ аз ҷумҳурии Тоҷикистон фаъол аст, аммо бинед Мир Ҳамидов Абдулло аз кишвари Ӯзбекистон варзишгар хуб фирор мекунад. дониста бо ақлона бинед хуб медонад ки пешсаф аст. 7-3 аст ҳисоб. як зарбаи дигар зарба мезанаду рақибро дар оғӯш мегирад. зарба мезанаду рақибро дар оғӯш мегирад. албатта огоҳӣ барои дар оғӯш гирифтан ва як хол бояд ба варзишгари мо дода мешуд. да 3 холи дигар. чаро ин холро ҳисоб кардан? фикр мекунам ба ҳадаф нарасида буд, аммо ба ҳисоб гирифтан. 1 сонияи дигар. 1 сонияи дигар ва бо ҳамин ба ҳисоби умид 2-0 варзишгари кишвари ӯзбекистонӣ Мир Ҳамидов Абдулло
фикр мекунам албатта пирӯз гардид муқобили варзишгари мо Саидов Муҳаммад аз Мадонӣ. лаҳзаи такрори вазни 32 килограмм Саидов Муҳаммад ва Мирҳамидов Абдулло. раунди якум ва дуюм. бинед чӣ гуна зарба мезананд ин варзишгарон. нерӯчагӣ, апчагӣ, юбчагӣ, улгул, мумтон ва дар зарбаҳое ки муҳим ва асосӣ ҳастанд дар ин нави варзиш. бештар бо суръати баланд шуд. хуб, акнун боз дар майдон дар вазни 32 килограмм Набиҷонов Ибодулло аз вилояти Суғ ва Сатторов Абдулло аз шаҳри Бохтар бо пироҳани сурх. Набиҷонов Ибодулло аз Суғ бо пилоҳани кабуд сабқат мекунанд. омода мешаванд барои бинед аз санҷиш гузаронидани муҳофизатчии бадан ва сарпӯшҳое ки дар дасти онҳо аст. хуб, сабқат шурӯъ гардид. акнун бинед зуд 4-3 гардид ҳисоб. Набиҷонов Ибодулло, Суғд, Сатторов Абдулло, Бохтар. ҳисоб 9-3 гардид боз дар майдон. Набиҷонов Ибодулло аст аз вилояти Суғд. 12-3 Сатторов Абдулло бошад аз Бохтар бо пироҳани сурх. Абдулло қоматаш баландтар аст нисбат ба рақибаш. аз канор зарба мезанад аз самти чап ва рост. раунди аввал бо ҳамин ба анҷом расид бо ҳисоби 14-3 ба нафи Сатторов Абдулло аз Бохтар. лаҳзаҳои такрори раунди аввал аст. раунди дуюм оғоз гардид. акнун ягони азиз вазни 32 килограмм аст. Набиҷонов Ибодулло аз вилояти Суғд бо пироҳани кабуд, Сатторов Абдулло бо пироҳани сурх аз Бохтар рақобат мекунанд ва бо ҳамин дар инҷо бинед инҷо варзишгар бо ҳамун беҷи ки иштирокчии ин мусобиқот аст сабқат кардааст. фикр мекунам тамоми рақобатҳояшро бо ҳамун беҷик ки фикр мекунам пирӯзӣ меовард ӯро аз гарданаш гирифтанд. акнун мебинем чӣ гуна рақобат мекунад. шояд пирӯз мегардад. سی ثانیه دیگر باقی مانده است و نه اینجا ба хотири албатта тела додан ишора кардан бо дасту як хол ба варзишгари пироҳани кабуд дода шуд ва се холи дигар инҷо ба даст овард Абдулло Сатторов шаҳри Бохтар бо зарбаи бо пой ба канори рӯй. Улгул Мумтон
боз Улгул Мумтон бо пӯи чап ба канори рӯи зарба зад ва бо ҳамин бо ҳисоби 2-0 пирӯз гардид Сатторов Абдулло шаҳри Бухтар. Акнун дар майдон дар вазни ҷамъи 32 килограмм бадсаргол Ахагва аз кишвари Монголия бо пироҳани кабуд ба майдон хоҳад баромад ва Ҷумаев Амир аз шаҳри Кӯлоби ҷумҳурии Тоҷикистон бо пироҳани сурх мебарояд. хуб бинагони азиз, акнун дар вазни ҷамъи 32 килограмм рақобати бонувон аст. боз даври ниманиҳоӣ, яъне нимфиналӣ. Баҷаргал Лхагва Эрдне аз кишвари Монголия бо пироҳани кабуд ва Ҷумаева Амира аз шаҳри Кӯлоб аз ҷумҳурии Тоҷикистон сабқат мекунанд. ҳолати санҷишӣ аст. Албатта бо зарба бояд ҳамон муҳофизатчии бадан ва сарпӯш бояд асбобчае ки холҳоро ба экран нишон медиҳад, яъне равона мекунад, бояд фаъол бошад. Албатта фаъол аст. Танҳо сарпӯш албатта фаъол аст. хуб, раунди аввал акнун оғоз мегардад. Вазни ҷамъи 32 килограмм миёни духтарон аст. Наврасон, Баҷаргал Лхагва Эрдне аз кишвари Монголия бо пироҳани кабуд аст. варзишгари мо Ҷумаева Амира аз кишвари Кӯлоб бо пироҳани сурх. Бинед бонуи мо чӣ гуна қавӣ пайкар аст, қомати баланд дорад ва бо пӯи чап Улгул аз канор бо пӯи чап зарба заду 3 хол ба даст овард. бо 3 холгар бо 6-0 бисёр олӣ. аҳсан. Амира аз шаҳри Кӯлоб, бинед духтари Кӯлоби аз кишвари азизамон ҷумҳурии Тоҷикистон 9 бини ҳолати нокдаун аст. фикр мекунам бояд тоҷик духтари қавӣ пайкари моро бинед. ҳоло наврас аст. дар вазни ҷамъи 32 килограмм рақобат мекунад. ҳоло наврас аст. 9-0 аст ҳисоб. албатта инҷо аз канор зарба мезанад. боз 3 холи дигар фикр мекунам 12-0 бояд бошад. боз ҳолати нокдаун. чаро холгузорӣ накарданд? ҳисоб бетағйир аст. бояд 12-0 бошад. албатта 3 хол дигар ишора мекунад дувори марказӣ. 12-0 ҳамин тавр бояд бошад. гул зарба аз канори рӯй. 14-0 фикр мекунам раунди аввал. 17-0. 23-0 ва бо ҳамин бояд ин дидорро манд кунанд, чун ҳисоб бинед 23-1 гардид акнун. охири аз хат баромадан, яъне аз хати тасвир шуда берун баромадан. 26-1. 29-1. варзишгари мо муқобили варзишгари бонуи муғулистонӣ рақобат мекунад. бинед 29-1 пирӯз гардида истодааст варзишгари мо. боз ҳолати нокдаун шуд. қаду қомати бонуи қавӣ пайкари мо аз духтари кишвари муғулистонӣ бисёр баланд аст. бартарӣ бисёр кӯлӣ дорад. раунди аввал ба анҷом расид бо ҳисоби 32-1. бисёр ҳисоби калон. акнун як раунди дигар. аслан 3 раунд аст. агар дар раунди дуюм низ ин гуна анҷом меёбад, пирӯз мегардад бонуи мо.
набори такрори аст. бинед чӣ гуна зарба мезанад. се маротиба улгул мумтон, яъне такроран пойро дар замин нагузошта, ҳатто се маротиба улгул мумтонро зарба аз канори рӯй бо пои чап чӣ гуна зад. албатта ҳамин 1, 2, 6 холро зуд ба даст овард. ба ҳамин тартиб 32 бар 1 ҳисоб гардид. хуб, раунди дуюм акнун оғоз мегардад. раунди дуюм оғоз мегардад ва боз дар раунди дуюм боз се хол, боз улгул мумтон, боз ана ҳамон зарба аз канори рӯй, боз топ хурда зарба задан дар иҷрои Амира Ҷумаева аз шаҳри Кӯлоб аз ҷумҳурии Тоҷикистон. боз солат, боз иштибоҳи духтари моғолистонӣ, пироҳани кабудошта аз кишвари моғолистон, аз Бачяргал Лхвага Эрдне 6 бар 3 тавонист 3 холро ба даст биоварад. 6 бар 6 намуд ҳисобро. акнун Амираи мо бисёр фаъол буд, аммо дар раунди дуюм бинед ҳисобро қариб баробар буд. 9 бар 6. 16 сония дигар, 14 сония. бояд ҳисобро бештар кунад Амира, то ки пирӯз бигардад дар ин дидор. албатта бо даст метавонад зарба бизанад. чаро бо даст зарба намезанад, муаммо аст. бо ҳамин дар ин дидор Ҷураева Амира аз кишвари замон Тоҷикистон пирӯз мегардад. хуб, акнун бинандагони азиз, даври ниҳоӣ аст. ин қисмати финалӣ аст. вазни 24 килограмм дустурӯякон наврасон духтарҳо ба майдон мебароянд. Шоназар ва Карина аз вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон ва Рустамова Биби Хатича аз шаҳри Душанбе бо пироҳани сурх. Карина аз вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон бо пироҳани кабуд рақобат мекунад. Дустурӯякони бисёр зебо, бисёр чеҳраи гарму самимӣ дорам. акнун чӣ гуна рақобат мекунанд инҳо? тамошо мекунем, лаззат мебарем. аз самти боло нерё Чаги аз канори рӯй, Чаги аз канори рости рӯй нерё Чаги баъд 9 бар 0 ҳатто 12 бар 0. ин духтараки чобуку чолоку ғайюру қавипайкара бинед чӣ гуна рақобат мекунад. 12 бар 0 аз вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон. аҳсан ба ин дустурӯякон бинагони азиз, мо якҷо лаззат бурда истодаем ва бо ҳамин раунди аввал ба анҷом расид. ҳисоб 12 бар 0 буд ва раунд бо ҳамин ба анҷом расид. хуб, нагони азиз, раунди дуюм оғоз гардид. ин лаҳзаҳои бисёр хотирмон, чун дустурӯякон, наврасон, кӯдакон дар вазни 24 килограмм сабқат карда истоданд. бисёр самимӣ аст, диданибоб аст.
бинед чӣ гуна сабқат мекунанд. ҳисоб 10-0 зуд гардид. боз як зарбаи дигар аз Канориро. Улгул Мумтон аз Канориро ва бо ҳамин зуд ин дидор паси сар гардид. аҳсан мехонем, аҳсан ба ҳарду ин варшгар. дар ин дидор бинед модаронашон, наздиконашон, хешутаборон чӣ гуна бо як самимият, бо як хурсандӣ, шодию сурур дастгирӣ мекунанд. Карина Шоназарова пирӯз гардид аз вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон. ана ҳамин дустурӯяки зебо, духтараки бисёр қашанг, ширин. лаҳзаҳои такрори ин дидорро тамошо кунед. хуб, акнун ягони азиз, боз дар вазни 26 килограмм писарон дустурӯякони навбатӣ хурдсолон ба майдон ворид мегарданд. Толибов Шаҳром аз ҷумҳурии Ӯзбекистон, аз Бухоро. Исматов Муҳаммадалӣ низ аз ҷумҳурии Ӯзбекистон, аз Бухоро бо пироҳани сурх. Толибов Шаҳром аз Бухоро, аз ҷумҳурии Ӯзбекистон бо пироҳани кабуд. онҳо бо пой ба муҳофизатчии бадан ва ба сарпӯши якдигар зарбаҳоро задан, барои аз санҷиш гузаштан. албатта хуб фаъол буданд. ҳамон асбобчаи ҳисобкунаке ки барои холҳоро ба экран бояд равона кунад, дуруст аст, фаъол аст. ҷобаҷо карданд. акнун раунди аввал шурӯъ мегардад. вазни 26 килограмм. Толибов Шаҳром аз кишвари Ӯзбекистон, Бухоро бо пироҳани кабуд ва Исматов Муҳаммадалӣ бо пироҳани сурх аз Ӯзбекистон. ҳарду варзишгар аз кишвари Ӯзбекистон ҳастанд. бисёр чолоку чобук ҳастанд. бинед чӣ гуна ғайюрона сабқат мекунанд ба якдигар зарба. зуд 6-0 гардид. чӣ гуна 6 бар мекунед мегӯни азиз. дар рақобати сабқати бузургсолон, калонсолон бо таваҷҷӯҳ, бо як самимият, бо як диққати ҷиддӣ масалан зарбаҳояшонро ҳисоб мекунем. акнун бинед хурдсолонро, ин дустурӯякони бисёр ширинакро чӣ гуна сабқат мекунанд. зарбаҳояшонро наметавонем ки ҳисоб кунем. чӣ гуна тез, чӣ гуна бо як суръати баланд зарба мезананд. ҳамин чашмро напӯшида бинед ки ҳисоб 10-0 гардид. ҳоло боз мебинем ки ҳисоб 20-0 мегардад. чун суръати баланд доранд. дар ҳақиқат аҳсан. новобаста аз сину соли хурдсолии онҳо бинед дустурӯяк буданашон. вазни 24 килограмм аст. ҳоло аз самти боло мехоҳад нерёчаги зарба бизанад, аммо на 10-0. 13-0 акнун. фикр мекунам раунди аввал бояд ба анҷом бирасад. хуб, акнун раунди дуюм шурӯъ мегардад. раунди дуюм миёни варзишгарон дар вазни 26 килограмм хурдсолон, дустурӯякони бисёр самимӣ. Толибов Шаҳром аз ҷумҳурии Ӯзбекистон ва Исматов Муҳаммадалӣ. ин варзишгарам бо пироҳани сурх аз ҷумҳурии Ӯзбекистон аст. ҳарду аз Бухоро. раунди дуюм 0-0 ва зуд 3-0 мегардад. Улгул Мумтон. ин зарба ин дустурӯякро бинед чӣ гуна дифоъ мекунад. дасташро ин вақте ки мо тамрин мекардем, ин ба ислоҳ блок удюки ё сотойки ё агюки, ин ҳамин тавр номгузорӣ карда мешаванд. мисли ки блок сотойки удюки дар баъзе набардҳо масалан ҳамин гуна блокҳо муҳофизаткуниҳо истифода бурда мешаванд. бинед хурдсолон дустурӯякон бештар ин гуна истифода мебаранд.
Gedan bara 10 бар 0, 11 бар 0, 13 бар 0. ва бо ҳамин фикр мекунам варзишгари пироҳани кабуд дошта Толибов Шаҳром дар интидор дар раунди умумӣ бо ҳисоби 2 бар 0 пирӯз мекунад. Аҳсан. خب Мирхамидов Абдулло акнун аз кишвари Узбекистон шаҳри Тошканд бо пироҳани кабуд ин дустрӯяк акнун фикр мекунам пирӯз гардид. ба ҳамин хотир бо парчами кишвараш Ҷумҳурии Ӯзбекистон дар болои майдон давр мезанад бо суруру шодӣ. Чанд круг медавида бошад ин ҳамо аст. Асан. خب البته Мирхамидов Абдулло Узбекистон шаҳри Тошканд бо пироҳани кабуд дар вазни 32 килограмм. Рақибаш Сатторов Абдулло аз Бохтар Ҷумҳурии Тоҷикистон бо пироҳани сурх ба майдон ворид мегарданд. Мунтазир бошед. خب дар майдон акнун вазни 32 килограмм варзишгарро қарор доранд. ин даври ниманиҳоӣ аст фикр мекунам. даври ниҳоӣ аст. Мирхамидов Абдулло аз кишвари Ӯзбекистон бо пироҳани кабуд шаҳри Тошканд. Сатторов Абдулло аз Ҷумҳурии Тоҷикистони азиз шаҳри Бохтар бо пироҳани сурх варзишгари мо пироҳани сурх дорад. варзишгари кишвари Ӯзбекистон пироҳани кабуд дорад. мутаваҷҷеҳ бошед варзишгари мо қоматаш баландтар аст. вазни 32 килограмм аст. аз самти боло Нейро Чаги ба поён зарба мезанад. аз дигар самт ҳисоб 4 бар 0 ба нафи варзишгари кишвари азизи мо аст Тоҷикистон. яъне Сатторов Абдулло инҷо бартарӣ дорад, пешсаф аст. ҳоло ҳисоб 4 бар 0 аст. тақрибан 30 сония дигар боқӣ мондааст. аҳсан бинед чӣ гуна ба ҳар самт ҳаракат мекунад, дифоъ мекунад, кӯшиш мекунад ки аз ҳисоби дифоъ зарба бизанад варзишгари мо Сатторов Абдулло аз Ҷумҳурии Тоҷикистон. рақибаш аз Ҷумҳурии Ӯзбекистон аст бо пироҳани кабуд. қоматаш пасттар аст нисбат ба варзишгари мо. ҳолати клинч 4 бар 0 аз канор Нейро Чаги хуб зарба зад ва се холи дигарро ба ҳадафра ази ба даст овард. 10 бар 0 5 сония дигар. ва бо ҳамин раунди аввал ба анҷом расид. албатта боз ду раунди дигар моро дар пеш интизор аст. интизори раунди дуюм мешавем. навори такрори раунди аввал.
خب نگونی عزیز اکنون دوری راوند دومی خب رقابتی وزنی 32 کیلوگرم آغاز گردید میانی میرحمیدов عبدالله از کشور ازبکستان شهر تاشکند و ساتورов عبدالله از کشور یعنی توجیکستان شهر بختار با پیروانی سرخ ورزشگری ما باز بینید در راوند دومی فعال است 6-0 است 9-0 ولگول ممتون 9-0 دو مرتبه ولگول ممتون با پای چپ با سر یعنی روی کانر روی رقیب ضربه زد نیروچاگی ورزشگر ازبکستانی نیروچاگی از بالای سر رقیب ضربه زد و حساب رو 7 بار دوازده نمود نگونی عزیز اکنون برای عبدالله ساتورов میباید او باید دقیق کار باشد برای پیروز گشتنش در این دیدار البته مربیش نیست تلاش ورزیده شده است صدا بلند میکند که احتیاط باش موازنت رو خوب نگاه دار اما فکر میکنم یک خل باید با ورزشگری ما دوده شود 13-7 البته 20 ثانیه دیگر باقی مانده است باز یک ضربه دیگر ولگول ممتون 16-7 19-7 19-7 سر سبقتی جولیب و پر از کفکوبی حسیات هیجان در سیمای اردو ورزشگر احسان اکنون پیروز گردید ورزشگری کشور ما ساتورов عبدالله احسان میخونیم قهرمان گردید با پرچمی کشوری عزیزمان جمهوری تاجیکستان با یک صدای با یک حسیاتی بلند با یک حسی میهن پرستی دوست داشتنی پاس داشتنی ارزش‌های ملی و دوست داشتنی وطن و سرزمین احسان با این ورزشگر با این نورس با این خردسال که در وزن 32 کیلوگرم پیروز گردید اکنون برمیگردیم باز با دوری نهایی جفتی نوبتی یعنی دوری نهایی قسم فینالی وزن 26 کیلوگرم یعنی خردسالان наврасон кӯдакон дар майдон муҳаммадов муҳаммад қодир аз ҷумҳурии ӯзбекистон бо пироҳани кабуд ва зуири исмоил аз ноҳияи файзобод аз ҷумҳурии тоҷикистон бо пироҳани сурх ورزشگری ما پیروانی سرخ است ورزشگری کشور ازبکستان پیروانی کبوت وزن 26 کیلوگرم دوری یعنی قسم فینالی است دوری نهایی متوجه باشید نگونی عزیز خب اکنون ورزشگری ما زویری اسماعیل از جمهوری تاجیکستان با پیروانی سرخ کوشش کرده است که فشار بیارد موقع هجوم رو اشغال کند بینید مسئولیت چسبش و متاسفانه ورزشگری ازبکستانی بینید 3 خال به دست آورد از حسابی بینید چسبش این فرصت رو استفاده برده با سری ورزشگری ما ولگول ممتون ضربه زد و آسان ورزشگری ما حساب رو تغییر داد مساوی نمود 3-3 محافظتچی پویش رو باید درستتر مستحکمتر بندد و رقابت رو باید ادامه دهد تو البته رقابت شروع گردید اکنون حساب بالا 3-3 است راوند اول است تقریبا 20 ثانیه دیگر باقی مانده است در راوند اول ورزشگر ما حداقل باید کوشش کند یک خال رو به دست بیارد حساب 4-3 کند در راوند اول اما اینجا ورزشگری ازبکستانی بیشتر فعالی میکند 10 ثانیه دیگر و آسان 6-3 احسان
аҳсан шаш барси 4 сонияи дигар Sardor Uzbekistan Tashkent. зуэри исмоил аз ҷумҳурии тоҷикистон дар раунди аввал бинед дар сонияҳои охири раунди аввал пешсаф гардид бо пироҳани сурх ҳисоб 7 барси аст. ҳисоб 7 барси. ва бо ҳамин раунди аввал ба анҷом расид. зуэри исмоил зуд ба назди мураббияш давида рафту хуб бо тавсияҳои мураббияш боз ба майдон бармегардад дар раунди дуюм. лаҳзаҳои такрори раунди аввал. вазни 26 килограмм даври финалӣ, даври ниҳоӣ. акнун раунди дуюм оғоз мегардад. албатта ба хурдсолон наврасон 1 дақиқа фикр мекунам албатта дуда мешавад. Паҳлавон Милёди Сух, Раҷабов Маҳмуд Шамбе. Баъди бози майдони сеюм вазни 35 килограмм боло. Паҳлавон Милёди Сух, Раҷабов Маҳмуд Шамбе. зарба аз канор ҳолати клинч яъне часпиш 50 сония дигар боқӣ мондааст. зуэри исмоил бо пироҳани сурх варзишгар аз кишвари азизимон ҷумҳурии тоҷикистон. асан инҷо бисёр зарбаи қавӣ буд, аммо ба ҳисоб нагирифтанд зарбаи задаашро. инҷо нерӯчаги қариб аз болои сар зарба мезад, аммо на, бояд бештар талош варзад. инҷо фикр мекунам варзишгари ӯзбекистонӣ зарбааш ба ҳадаф расида буд. албатта нерӯчаги бо пои чап зада буд. албатта бинед дувар боз зуд 3 хол бояд тақдим кунад. ин яъне одилона буд. албатта акнун варзишгари моро мебояд бештар талош варзад, фишор биоварад, зарба бизанад. шаш сония 5 сония дигар. ва бо ҳамин раунди дуюм низ ба анҷом расид. яъне мусовӣ гардид. акун дар раунди якум варзишгари мо пешсаф буд, дар раунди дуюм варзишгари кишвари ӯзбекистон пешсаф буд. акнун ҳисоб мусовӣ 1-1. як раунди дигар, раунди сеюм боқӣ мондааст. обидор мешавам ягони азиз ки ин якумин мусобиқаи байналмилалӣ оид ба теквандо вт барои дарёфти ҷоми раиси шаҳри душанбе дар шаҳри душанбе дар қасри теннис ва маҷмӯи варзиши обӣ гузашта истодааст. ин рӯзи якуми ин мусобиқоти бошуку аст. мутаваҷҷеҳ мешавем ба раунди дуюми вазни 26 килограмм, яъне даври ниҳоӣ, даври финалӣ. дар раунди сеюм зуд ҳисоб тағйир ёфт 3-0. варзишгари ӯзбекистон акнун фаъол гардид. бинед بعد از این مقایمه در وزن 32 کیلوگرم پیروز مسابق بازی فینالی رحیم و شبیچه دوشنبه جمعه و امیرا پولو. بعد از این хуб каме таваққуф кардан инҷо варзишгарони мо.
идома меёбад рақобат. варзишгари ӯзбекистонро бинед гӯяд сайстеп термини ёро истифода бурдем. гӯяд гардиши зебо бо пои чап самти канори чап бинед бо пои чап фирор карда ба сари рақиб зарб мезанад. бисёр чолоку чобук аст ин варзишгари ӯзбекистони. варзишгари мо дар раунди аввал бештар фаъол. чӣ ҳолат шуд ки дар ду раунд дар раунди дуюм ва сеюм камфаъол аст. 3-2 асан ками дигар як зарбаи дигар ба пеш ва на акнун варзишгари кишвари ӯзбекистон муҳаммадов муҳаммадқадам пирӯз гардид. боз хуб акнун бинандагони азиз рақобат дар вазни ҷамъи 32 килограмм даври қисми финалӣ ниҳоӣ оғоз гардид миёни ҷумаева амира аз шаҳри кӯлоб аз ҷумҳурии тоҷикистон ва раҳимова хатича аз ҷумҳурии тоҷикистон. ҳарду варзишгар бо пирӯҳани сурх ва бо пайраҳони кабуд рақобат мекунанд, сабқат доранд. хуб аз маркази майдон рақобат ҳисоб 4-0. 30 сонияи дигар тақрибан боқӣ мондааст барои анҷоми раунди аввал. тақрибан улгун мумтон зарба аз канор чаги аз канори рӯй зада шуда 3 хол ба даст овард. раҳимова хатича бо қомати паст кӯтоҳтар андаке аз ҳарифаш бисёр чолок аст. ғайрона рақобат мекунад. 6-0. боз як зарбаи дигар ва раунди аввал ба анҷом расид. вазни ҷамъи 32 килограмм миёни бонувон рақобат шурӯъ гардидааст. хуб таваққуф барои оғози раунди дуюм. лаҳзаҳои такрори раунди аввал аст. ҳамин зарба бо пои чап улгул мумтон аз канори рӯй бо пои чап зарба зада шуд ва 3 хол аз зами худи ба даст овард. ҳисоб 6-0 гардид. оғози раунди дуюм аст. оғози раунди дуюм. асан ба варзишгари пирӯҳани кабуд дошта раҳимова албатта хатича ки бисёр чолокона чобукона рақобат мекунад. новобаста аз оне ки қомати паст дорад бинед чӣ гуна сабқат карда истодааст. муқобили ҷумаева амира муқобили рақобати қурбанбаланд. ин рақобати ниҳоӣ аст, финалӣ аст. до 15 сония дигар боқӣ мондааст. ҳисоб ҳоло 0-0. 5 сония дигар боқӣ мондааст. аз канор мехоҳад зарба бизанад ва бо ҳамин фикр мекунам
ҳисоб 1-1. Як раунди дигар моро дар пеш интизор аст. Як раунди дигар моро дар пеш интизор аст. Аз ҳамин хотир интизори раунди сеюм мешавад. خب اکنون راوندی سیوم آغاز می‌گردد. 1 دقیقه وقت دارند ورزشگران بانوان برای قهرمان گردیدن، پیروز گردیدن در از وزن جمعی 32 کیلوگرم. خب اینجا دوباره مرکزی نیست. ورزشگران رو موقتا نگاه داشت. خب اشاره میکند البته رقابت شروع بگردد. 30 ثانیه دیگر باقی مانده است. یکی از ورزشگران باید فعال باشند. 3-0 آسان. باز بینید باز آن همون دختری که قامتش پستر است، бартариаш камтар аст, аммо бинед пешсаф аст дар раунди сеюм. 3-0. зарбаҳояш дақиқтар ҳастанд. бо пои кӯтоҳаш бинед чӣ гуна зарба мезанад. Раҳимова Хатича ва бо ҳамин бо ҳисоби 2-1 раунди умумӣ Раҳимова Хатича дар даври ниҳоӣ ва ҷамъи вазни 32 килограмм пирӯз мегардад. خب اکنون باز انتظار میشویم وزن 32 کیلوگرم مرودова ория از شهر دوشنبه با پیراهن کبود و زیوزاده اویشا از شهر دوشنبه با پیراهن سرخ. باز خانمان سبقت خواهند کرد. خب اکنون در وزن باز 32 کیلوگرم مرودова اولیا با پیراهن کبود و زیوزاده اویشا با پیراهن سرخ وороди майдон гардидан аллакай. Финал шоу, шоу.
майдон 23 кг. Мурод ва Ория бо пироҳани кабуд, Зиёзода Оиша бо пироҳани сурх. Рақобат доранд духтарон бо нувон. ҳисоб 8-0, 11-0 албатта. 14-0 ва бо ҳамин фикр мекунам бояд раунди аввал ба анҷом расад. Албатта. Доваро майдони сеюм бошиш гол кунед. Доваро майдони бо ҳамин бояд раунди албатта бо сабаби даст кашидани ҳариф голибият насиби Муродова Оиша Олия албатта. Абдулходаш ход тайёрад арзишкар. хуб дар майдон Рустамова Биби Оиша ва Раҷабова Зайнаб. Рустамова Биби Оиша бо пироҳани кабуд ва Раҷабова Зайнаб бо пироҳани сурх ҳозир шудан ва рақобат шурӯъ мегардад миёни ин ду варзишгар. 3-0 дар раунди 6-0 дар раунди аввал 6-0 7-0 раунди аввал 2-0 ҳолати нокдаун Рустамова Биби Оиша бо пӯи чапаш Улгул тон зарба заду рақибашро ба ҳолати нокдаун фиристод. албатта раунди аввал ба анҷом расид. хуб раунди дуюм оғоз гардид зуд ҳисоб 3-0 боз 6-0 9-0 фикр мекунам ба ҳамин бояд хотима бахшанд дидорро. (9-0) Рустамова Биби Оиша бисёр фаъол аст. فکر میکنم با همین البته پیروزی رو باید با این بانو تقدیم کنند. البته حسابی پیشرفت بودن و دست کشیدن حریف. خب میگن عزیز اکنون وزن نوبتی شروع میگردد. وزن 35 کیلوگرم رقابتی نورسون یعنی پسران کودکان. احمدов جهانگیر از کشور ازبکستان و رسولов محمد از کشور تاجیکستان در میدان قرار دارند. این دو ورزشگر وزن 35 کیلوگرم است. احمدов جهانگیر از کشور ازبکستان با پیراهن کبود، رسولов محمد از شهر ایسار جمهوری تاجیکستان با پیراهن سرخ. سبقت را شروع کردند ورزشگران
осон бинед улгул мумтон бо пой чап ва канори рӯи рақиб зарба зад ва бинед 2-3 хола ба даст овард. 6-3. 6-3 аст. варзишгари кишвари Ӯзбекистон пешсаф аст. албатта боз 3 холи дигар фикр мекунам. 6-5. як хол ба варзишгари мо будан ҳисоб 6-5 гардид. ҳоло ҳисоб ба нафи варзишгари кишвари Ӯзбекистон аст. 6-6 фикр мекунам. албатта қапидан ва доштан бо даст яъне ғайри қоида аст. аз ҳамин хотир варзишгарон бояд эҳтиёткор бошанд дар иҷрои зарба задан ва хуб тела кардану дар ҳолати часпиш свинг. боз албатта инҷо ишора мекунад. ҳафт сония дигар боқӣ мондааст. 7-6. албатта 1-0. раунди аввал ба нафи варзишгари кишвари худамон Расулов Муҳаммад аз шаҳри Ҳисор ва аз кишвари азизамон ҷумҳурии Тоҷикистон аст. омодагӣ мебинанд барои боз рақобатро шурӯъ кардан дар раунди дуюм. лаҳзаҳои такрори раунди аввал аст. вазни 35 килограмм. вазни 32 килограмм. раунди дуюм оғоз гардид. боз осон бо пӯй аз нерӯ чаги аз самти боло зарба зад ҳисоб 3-0 гардид. бо дастҳои якдигарро яъне доштан иҷозат нест. дувар аллакай чанд маротиба ишора кард. аз хат берун баромад. аз ҳамин хотир як огоҳӣ ва як хол ба варзишгари мо дода шуд. ҳисоб 4-0. боз як маротибаи дигар ва 5-0. албатта албатта ҳисоби доштан қапидан боз як огоҳӣ дода шуд ва ба ҳарифаш як хол. 30 сония дигар тақрибан боқӣ мондааст. нерӯ чаги апчаги аз канор зарба мезананд варзишгарон ва охира шаш бар як гардид ҳисоб. 15 сония дигар тахминан боқӣ мондааст барои анҷоми раунди дуюм. 10 сония дигар. на зарба иҷро нагардид. 7-1. биҳуда ба зарба нафтидан низ огоҳӣ аст ва як хол гузошта мешавад ба ин варзишгар ва бо ҳамин ҳисоб 2-0 ба нафи варзишгари кишвари мо гардид. Расулов Муҳаммад аз шаҳри Ҳисор ҷумҳурии Тоҷикистон.
پس از عنوان بازی فینالی بین دختران وزن 32 کیلوگرم مراد و اولیه عبدالنظر و زرینه Агрозис рақобати бисёр ҳоло ҳам идома дорад. Бо вазни 35 килограмм аст. Писарон сабқа доранд дар майдон. Ҳисоб 3-1 аст ба нафи пиҳони сурх. Хоб раунди аввал аст. дар майдон мегӯяд азиз Одинеев Бинёмин бо пироҳани кабуд аст, Ҳоҷиев Беҳзод бо пироҳани сурх ки ҳамакнун раунди аввал ба анҷом расид ва 5 сония дигар барои оғози раунди дуюм боқӣ мондааст. Дар раунди аввал бо ҳисоби 3-2 Ҳоҷиев Беҳзод тавонист бартариро ба даст биёрад ва раунди дуюм оғоз мегардад. Акнун миёни варзишгарон Одинеев Бинёмин ва Ҳоҷиев Беҳзод. Дар раунди аввал варзишгари пироҳани сурх дошта Ҳоҷиев Беҳзод пешсаф буд. Акнун раунди дуюм аст. Бештар зарба мезанад, боз ҳисоб 2-0 гардид. Ҳоҷиев Беҳзод тавонист ҳисоб 2-1. бо як чархиш аз самти паҳлӯ зарба зад. ҳисоб 2-2. панҷ бар 4 гардид. Акнун ҳисоб тағйир ёфт. Одинеев Бинёмин пешсаф аст. Аз канор бо пӯи чап рост бинед мавқеашонро иваз зуд иваз мекунанд. Наврасон ва кӯдакон дар ҳақиқат бисёр чолоку чобук ҳастанд, бисёр суръати баланд доранд. Назар ба калонсолон ғайёртар, яъне касбитар рақобат мекунанд. Зарбаҳояшон низ ҳадафрастар ҳастанд. Дақиқ қона зарба мезананд. Акнун раунди дуюм бо ҳисоби 5-4 ба нафи варзишгари пироҳани кабуд Одинеев Бинёмин анҷом ёфт ва ҳисоб мусовӣ гардид. акнун интизор мешавем раунди навбатиро, раунди сеюмро. хуб, акнун раунди сеюм оғоз мегардад миёни наврасон, яъне кӯдакон, писарон. вазни 35 килограмм аст албатта. дар майдон Одинеев Бинёмин ва Ҳоҷиев Беҳзод аст. Одинеев Бинёмин пироҳани сурх кабуд дорад, Ҳоҷиев Беҳзод бошад пироҳани сурх. 1-0 гардид ҳисоб.
Улгул Мумтон ба ҳадаф нарасид. албатта инҷо дувар ишора мекунад. ман фикр кардам ки ба ҳадаф нарасид. ҳамин тавр ҳаст. хаёл кардам ки дувар 3 хол пешниҳод менавад, аммо ба ҳадаф нарасидааст. Улгул Мумтон 2-0. 25 сония дигар тақрибан боқӣ мондааст. бештар бинед варзишгари пироҳани кабуд нерӯ чагиро бештар истифода мебарад. Одинеев Бенёмин. ҳисоб зуд 3-2 гардид. албатта 6-2. асан 7 сония дигар боқӣ мондааст. 6-3. 3-2-1. 9-3. албатта дар раунди сеюм варзишгари пироҳани кабуд Одинеев Бенёмин аҳсан ба ин ду хурдсол бисёр қавӣ ра сабқат карданд. акун мегӯяд азиз боз сабқат миёни варзишгарон Ҳакимов Аҳлиддин ва Расулов Муҳаммад шурӯъ мегардад. маъзарат мехоҳам, инҷо вазни 35 килограмм аст. Муҳаммаҷони Икромиддин Ҳакимов Аҳлиддин ва Расулов Муҳаммад сабқат мекунанд. Ҳакимов Аҳлиддин бо пироҳани кабуд, Расулов Муҳаммад бо пироҳани сурх рақобат мекунанд. варзишгарон 3-0. аллакай ҳисоб 50 сония дигар боқӣ мондааст барои раунди аввал. 4-0. боз 7-0. бинед чӣ гуна зарба мезанад ин варзишгар. 8-0. Расулов Муҳаммад пешсаф аст. боз фирор кард ва боз як холи дигар ба хотири тела додан. инҷо иҷозат нест ба ҳариф тела додан. юбчаги фикр мекунам ба ҳадаф. албатта 11-0 аст. нокдаун ҳолати нокдаун аст. фикр мекунам 12-1 хоҳад шуд. албатта як зарбаи дигар 14-1 фикр мекунам метавон раунди аввалро хотима бахшид. албатта мунтазири раунди дуюм мешавем. такрори навори раунди аввал миёни Ҳакимов Аҳлиддин ва Расулов Муҳаммад дар вазни 35 килограмм. раунди дуюм оғоз гардид. боз 3-0. боз бо пӯйрост ба сар Улгул Мумтон зарба бо пӯйрост ба сар 4-0. фикр мекунам бояд 6-0 мешуд. албатта инҷо бинед боз 7-8 бояд бошад. 9-0.
12-0 ва бо ҳамин ҳолати нокдаун наврасон кӯдакон бисёр қавӣ сабқат карда истоданд бинокуни азиз ва бо ҳамин бо ғолибияти соф дар раунди умумӣ бо ҳисоби 2-0 Расулов Муҳаммад бо пирҳони сурх пирӯз гардид. рақобати бонувон қисми финалӣ аст, даври ниҳоӣ аст. вазни 32 килограмм Муродова Олия бо пирӯҳани кабуд ва Абдуназар ва Зарина бо пирӯҳани сурх рақобат мекунанд. Неручаги 6-0, 9-0, 12-0 фикр мекунам бо ҳамин тамом. раунди аввал ба анҷом расид. Муродова Олия бинед аввалин шуда дар 10 сония 12 хол ба даст овард ва раунди аввалро дигар нагузоштанд ки важгирон рақобат кунанд, чун дигар суде надорад, чун ҳисоб 12-0 буд. баъди ҳисоби 12-0 метавон рақобатро нигоҳ дошт ва раунди дуюмро мунтазир шуд. акнун раунди дуюм оғоз мегардад. ин духтарак, ин гулдухтараки зебо ашк мерезад акнун. ашк мерезад. албатта Олия Муродова қаҳрамон гардид, пирӯз гардид дар ин вазн, дар вазни 32 килограмм дар мусобиқаи байналмилалӣ, яъне якумин мусобиқаи байналмилалӣ оид ба теквандо ВТ барои дарёфти ҷоми раиси шаҳри Душанбе. аҳсан мехоҳем. ин гулдухтарони зебо ки бисёр ҷуръати қавипайкарона карданду ба майдон ворид шуданд. ин лаҳзаи бисёр хотирмон аст барои ин духтар. ҳоло баъд аз 10 сол ин ашки шодии худро тамошо хоҳад кард ва қаҳрамон хоҳад шуд ин духтараки зебо. акнун мегӯям азиз вазни 35 килограмм аст, даври ниманиҳоӣ. сабқат миёни Салимов Сарвар аз ноҳияи Файзобод ва Одинаев Бинёмин аз шаҳри Кӯлоб. ду варзишгар. Салимов Сарвар аз ноҳияи Файзобод бо пирӯҳани кабуд ва Одинаев Бинёмин бо пирӯҳани сурх аз шаҳри Кӯлоб рақобатро шурӯъ карданд. раунди аввал аст. хуб, оҳиста саросима нашуда рақобатро шурӯъ карданд варзишгарон. эҳтиёткорона бинед чӣ гуна рақобат мекунанд. як зарбаи дигар аз самти паҳлӯ ёбчаги аз канор ва бинед худ ба замин афтид ва як холро ба ҳарифи ӯ доданд. як зарбаи дигар дар иҷрои варзишгар. 2-1 ҳисоб. ҳолати часпиш аст. 2-1 ба нафи варзишгари пирӯҳани сурх. бо пои чап аҳсон. инҷо фикр мекунам зарба қавӣ буд, ба ҳадаф расида буд. инҷо зарба ба ҳадаф расида буд, аммо ба инобат нагирифтанд доварони марказӣ. раунди аввал ба анҷом расид бо ҳисоби 2-1 ба нафи варзишгари пирӯҳани сурх дошта. акнун интизор мешавем раунди дуюмро.
خب راوندی دوم شروع میگردد اکنون. راوندی دوم شروع میگردد. هر دو ورزشکار اکنون بسیار با یک حیثیت بلند اکنون بینید ضربه میزنند، آماده میشوند برای از نو رقابت رو از حالت هجوم و دفاع شروع کردن. 3-0. 3 بار. چرا؟ ضربه شاید به هدف نرسیده بود. اینجا 2 خول باز دادن. 1 خول. 2 خولی او رو سیتونیدن. اینجا افسوس میگونی عزیز، مثلا در گران پریکس و چمپیونات جهان که دوئل و تکواندو ویته برگزار میگردد، در اونجا مثلا هر یک مربی اعتراض خود را دارد. کورت سرخ و کورت کبود رو پیشنهاد میکند که لحظه رو یک بار تکرار ببینن که ضربه به هدف رسیده است. در اینجا ما نمیبینیم. کورت سرخ و کبود تقریبا به چشم نمیرسند. مربیون نیز اعتراض نمیکنند، اونها خاموشند. چون ضربه باز بینید باز همین 3 خول دیگری ورزشگر رو 3 خول به خاطر البته این به خاطر البته معذرت میخوام اینجا به خاطر سخن راندن، به خاطر خب با مربی با داور مرکزی صحبت کردن، گپ گردونی کردن. اینجا نیریو چاگی چرا باز ضربه های او رو میسیتونند؟ فکر میکنم 10-0 بود حساب. البته انتظامی ورزشی نیز از همه مهم است. ورزشگر از همه پیش باید اخلاق حمیده ورزشی و انسانی داشته باشد. از همه مهم اخلاق ورزشی است. از همه مهم احترام خود ورزشگر است. از همه مهم با بعداً احترام رقیب است، حریف است، احترام مربی است، داور مرکزی است. البته اونها حالا خردسال هستند. از خردسالی نیز باید آموزند. راوند سوم است. نیرو چاگی آسان 3-0 نیست. одинаев бенёмин аз шаҳри кӯлоб бисёр рақобати қавӣ баргузор карда истодааст. як холи дигар бо даст зарба зад. 4-0. ҷируги зарба зад бо даст. 30 сония дигар тахмин муқимат аст. ҳисоб 4-0. ده ثانیه دیگر باقی مانده است. حساب 4-0 بی تغییر است. 7-0. 2 холи дигар илова гардид. юбчаги аз канор зарба заду 2 холи дигар зам гардид. аҳсан ба одинаев бенёмин ҳамин иштибоҳ кард ва ҳам баргардонд бо 3 холи дигар. ғолибият насиби одинаев бенёмин аз шаҳри кӯлоб. аҳсан. лаҳозаҳои такрори раунди якум, дуюм, сеюм.
خب دوره نهایی است. بینندگان عزیز برمیگردیم به دور فینالی. خب کمی توقف کردیم. ورزشگران نیز توقف کردند در وزن 35 کیلوگرم. راوندی اول به انجام رسید. لحظه راوندی اول است. 7 بر 3 به نفع ورزشگر پیروهانی یعنی کبود داشته расулов خب محمد مقابل دینیف بنیامین سبقت میکنند. ورزشگران آماده میشویم برای راوند دوم. البته راوند دوم ادامه دارد. اکنون ورزشگران خب حالت چسبیش است. یک بر 0 در راوند دوم. دینیف بنیامین با پیراهن سرخ پیشرفت است از شهر کلوب. البته 20 ثانیه دیگر تخمینا باقی مانده است. یک بر 0 است. حالا پنج ثانیه دیگر باقی مانده است. صبح 1 بر 1 و در راوند دوم حساب مساوی است. البته در راوند دوم حساب مساوی است. اینجا داوران مشورت میکنن. اکنون داوران مشورت میکنن. البته اینجا برتری رو در راوند دوم با ورزشگر پیراهن سرخ داشته میدهند. البته برتری با ورزشگر پیراهن سرخ داشته شد و یک راوند دیگر иловата раунди сеюм аст. Чун ҳар ду ворзишгари қавӣ зан нерӯманд ҳастанд. Удинеев Бенёмин ва Расулов Муҳаммад. ҳар ду варзишгар як дақиқаи дигар боқӣ монд барои сабқати набарди охирон. Нерёчаги аз самти боло 3 бар 0 ба поён зарба зада шуд ва ин варзишгар варзишгари пирони сурх Удинеев Бенёмин аз шаҳри клуб қавитар дар ҳақиқат устувортар сабқат карда истодааст. аз ҳолати клинч бинед часпиш кӯшиш мекунад ки нерӯчагиро бештар истифода барад ва он хотире ки дошта буд қапида буд аз ҳамин хотир як хол ба рақибаш дода Бенёмин Удинеевро. 10 сония дигар тахминан боқӣ мондааст. ҳоло ҳисобси 4 бар 1 акнун 5 сония дигар боқӣ мондааст. 4 бар 2 2 ва 1. албатта варзишгари пироҳани сурх пирӯз гардид дар ин дидор ва қаҳрамони якумин мусобиқаи байналмилалӣ оид ба таеквондо вете барои дарёфти ҷоми раиси шаҳри душанбе дар вазни 35 килограмм гардидан ҳамин варзишгар ҳастанд. лаҳзаҳои такрори ин набардро мо хоҳем дид. хуб акнун ягони азиз
рақобатҳо дар ин дидор дар рӯзи якуми мусобиқаи байналмилалии оид ба таеквондо ВТ барои дарофти ҷӯйи шаҳри Душанбе дар рӯзи якум анҷом расиданд. хуб бинандагони азиз, бо ҳамин рӯзи якум ба анҷом мерасад ва боз пагу рақабу сабқатҳо идома доранд. бо шумо будам Абдураби Рабизода. шӯраи имрӯза якҷо тамошо кардем. хайр, саодатманду сарбаланд бошед. то боз.